салом арз менамоем ба шумо дӯстдорону дилбохтагони гӯштингирӣ. Мо гузориши худро аз ҷараёни мусобиқаи байналмилалӣ аз шаҳри Истаравшан пешниҳоди шумо мегардонем. Инҷо қалъаи Муғ аст, як макони таърихие ки гӯштини миллии мо ҳам як таърихи қадима дорад. Дар ин макон доир шуда истодааст. гузориши мо аз ҷараёни рақобат барандаи нишони нуқраи қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ паҳлавони кишвари Ӯзбекистон Дилшод Буриев бо яктаки сафед бо рақибаш паҳлавон аз сулолаи Устопирово Деваштич Устопирён фарзанди Фаридун Устопиров ба гилем даъват гардиданд. рақобат барои ба марҳилаи баъди роҳ ёфтан аст. чун қайд кардем, Дилшод Буриев яке аз паҳлавонони қавии кишвари Ӯзбекистон дар вазни то 71 килограмм ба ҳисоб меравад ва дар лаҳзаҳои аввал чӣ гуна як ҳаракати саривақтиро Деваштич истифода карду соҳиби имтиёзи бадан гардид. Ин бисёр хуб аст ва ҳамин гуна бояд фаъолиро идома диҳад. Деваштич ҳафтаи қабл дар мусобиқоти байналмилалӣ дар шаҳри Панҷакен ҳам Дилшод Буриев ҳунарнамоии хуб нишон дод то марҳилаи нимниҳоӣ роҳ ёфт ва дар марҳилаи нимниҳоӣ аз Сарвар Абдушукуров мувоҷиҳи шикаст гардиду ба гирифтани медали биринҷӣ даст ёфта буд ва инҷо дуюмин бадан барои Деваштич нишон дода шуд. фаъолии паҳлавони мо бисёр хуб аст. акнун фишороварӣ аз ҷониби рақиб зиёдтар мешавад, чун паҳлавони мо пешсафиро дар ихтиёр гирифтааст ва рақиб ҳам мехоҳад ки имтиёз ба даст биёраду аз бисёр як ҳаракати хуби навбатии Деваштичро мо мутаваҷҷеҳ шудем. сеюмин имтиёзи баданро нишон доданд ки ҳатто ба паҳлӯам наздикӣ дошт. ҳаракати анҷомдодаи Деваштичи Устопирён таваҷҷӯҳ мекунем ки ҳатто наздики паҳлӯам буд. доварон санҷида мебароянд ин ҳаракатро ва хулосаи ниҳоиро то ҳол набароварданд. то ин лаҳзаҳо ҳунарнамоии Деваштич бисёр хуб аст. бисёр бо як боварӣ, бо як омодагии хуб рақобат карда истодааст. بعد از این بخوری تئوری بینند نماینده جمهوری تاجیکستان علی مقیف و نماینده جمهوری قرقیزستان و ایبال اولو бадан бозпас гирифта мешавад ва имтиёзи паҳлӯро баҳогузорӣ мекунанд. пешсафи комилан бар суди паҳлавони мо аст. талошҳои навбатӣ ҳамоно Деваштич талош карда истодааст ки қабл аз анҷоми вақт ғолибиятро моли худ намояд. чорумин имтиёзи бадан барои Деваштич. як имтиёзи бадани дигар агар Деваштич ба даст биёрад бо тафовути 5 имтиёзи бадан ки паҳлӯ баҳогузорӣ мегардад ғолибиятро паҳлавони мо ба даст меорад, чун як имтиёзи паҳлӯро ҳам ба қайд гирифтааст. камфаъолӣ аз ҷониби Дилшод Буриев ба инобат гирифта мешавад.
барояш огоҳӣ нишон доданд ва бадани охирине ки деваштич ба даст оварда буд бозпас гирифта шуд. идомаи озмоии фишорҳо зиёд мегардад, чун инҷо дар табло барои мо нишон дода мешавад ки ду баданро деваштич ба қайд гирифтааст, як имтиёзи паҳлӯ дорад ва рақиб бошад. огоҳӣ дораду кор душвор аст барояш. имтиёзи сеюми бадан барои деваштич. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби ӯ. вақт ҳоло хело зиёд аст. наздик ба 3 дақиқа то анҷом боқӣ мондааст. инҷо атрофи огоҳии навбатӣ барои Дилшод Буриев. доварон хулосагирӣ карданд. барои паҳлавони узбек танбеҳ нишон дода шуд. агар ба рақобат таваҷҷӯҳ кунем, ба қавле ҳунарнамоии деваштич аз рақиб як сару гардан болотар аст. новобаста аз он ки Дилшод Буриев нишони барандаи нишони нуқраи чемпионати ҷаҳон аст, ҷоизадори чемпионати ҷаҳон ва қаҳрамони ҷаҳоноид ба гӯштини кураш аст. деваштич шоиста ҳунарнамоӣ дорад дар баробари Дилшод Буриев. ғолиби ин ҷуфт дар даври баъдӣ бо Муҳаммадисо Раҷабов рӯбарӯ мешавад. навбати дигар дар ҳаракат ҳастанд. Дилшод Буриев ҳамоно умедашро наканда аст. деваштич худро хуб дифоъ мекунад аз ҳаракатҳо ё анҷом додани усулҳои рақиб. ҳаракат аз ҷониби Буриев. бенатиҷа аст. камтар аз 30 сонияи дигар то анҷоми вақт боқӣ мондааст. барои деваштич ҳам огоҳӣ нишон додовар ки барои ғолиб гардидани деваштич ин огоҳӣ таъсире намегузорад ва як ҳаракати бисёр ҳам шоистаи деваштичи устопирён дар сонияҳои поёнии вақт чорумин имтиёзи баданро барои деваштич нишон доданд ва вақт ба анҷом мерасад. ҳамин тавр деваштич як рақиби сарсахти худро ҳам ба қавли асади роҳаш дур мекунад ва роҳашро ба марҳилаи баъдӣ ҳамвор месозад. бисёр як ҳунарнамоии зебову арзандаро дар гӯштини деваштичи устопирён мо шоҳид гаштем ки ҳунараш бисёр ҳам шоиста буд. ба наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна
рақобатро дар баробари рақиб дошт Деваштичи Устопирён. рақобати охирин дар марҳилаи аввали қуввозмоиҳо миёни паҳлавони тоҷикистон Алиҷон Боқиев, варзишгар аз сулолаи Боқиевҳо, фарзанди Рустам Боқиев бо рақибаш аз кишвари Қирғизистон Саламат Уулу Байбол русанҷиро оғоз намуданд. Али бо яктаки сафед аст ва паҳлавони қирғиз бошад бо яктаки сабз. дар талош ҳастанд. Али инҷо ҳаракат мекунад, бисёр ҳам ҳаракаташ хуб анҷом ёфт, вале натиҷаовар нест. фишороварӣ аз ҳарду ҷониб дида мешавад. ҳарду дар талош ҳастанд. кӯшишҳои Алиҷон Боқиев баҳри пайдо кардани мавқеият ва ба даст овардани имтиёз бисёр ҳам мавқеияти хуб дошт Боқиев. намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммадҷон Салимов бо намояндаи дигари ҷумҳурии Тоҷикистон Идибеки Амиршоҳ дар вазни то 60 килограмм тайёр бинанд. кӯшишҳои ҳарду то ҳол натиҷа надодааст ва танҳо то ин лаҳзаҳо ба паҳлавони ва ҳалол аст инҷо ва паҳлавони Қирғизистон огоҳӣ нишон дода буданд ва Алиҷон бисёр як ҳаракати хуберо самаранок истифода карду ғолибиятро ба даст овард. таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна ҳаракати олӣ дошт Алиҷон Боқиев. Муҳаммадҷон Салимов бо намояндаи дигари ҷумҳурии Тоҷикистон Идибеки Амиршоҳ. рақобати паҳлавонон дар даври дуюм оғоз мешавад. ин нерусанҷи аввал аст. Муҳаммадҷон Салимов нафаре ки дар даври аввал Сомон Аламовро аз садди роҳ дур кард ва бо Идибеки Амиршоҳ рақобатро оғоз намуд. Идибеки Амиршоҳ ҳам як чеҳраи саршинос аст миёни варзишгарони вазни то 60 килограмм. дар даври аввал озод буд ва ин рақобати аввалини ӯ дар мусобиқоти имрӯза аст. Муҳаммадҷон бошад қаҳрамони Тоҷикистонро дар соли 2025 шикаст дод ва акнун дар баробари Идибеки Амиршоҳ ҳам мехоҳад ки бо як ҳунари фавқулодааш ғолибиятро ба даст биёрад. баъд аз ин вохӯрӣ тайёрӣ бинанд даври дуюми вазни то 60 килограмм намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Амрохонзода Ҷурахон бо намояндаи ҷумҳурии Қирғизистон ҳаракатҳои пайҳами Муҳаммадҷонро мушоҳида намуда истодаем. Идибеки Амиршоҳ чун
дар даври аввале ки муҳаммадҷон дар баробари Сомон Аламов ҳунари шоиста нишон дод, ҳунари ӯро пай бурд ва бисёр ҳам эҳтиёткорона дар баробари рақиб мубориза бурда истодааст. аз ин рӯсанҷӣ 2 дақиқа пушти сар мешавад ва ҳамоно натиҷаеро ба қайд нагирифтанд ҳарду. барои Идибеки Амиршо танбеҳ нишон медиҳад довар. мазарат огоҳӣ нишон дода шуд ва дар сурати як огоҳии дигар барои паҳлавони сабзпӯш нишон дода шавад. танбеҳ аст ва Салимов бошад пайи ҳам баҳри иҷро кардани усул дар ҳаракат аст. барои муҳаммадҷон ҳам огоҳӣ нишон медиҳад. акнун рақобат боз ҷолибтар мешавад. чун акнун инҷо то ҳол имтиёз ба даст наварданд, дар сурати ба анҷом расидани вақт аз ҳисоби огоҳии охирин ба муҳаммадҷон нишон дода шуд. ғолибият насиби Идибеки Амиршо мешавад, вале вақт зиёд аст. Идибек ва ҳам муҳаммадҷон имконияти ба даст овардани имтиёзро доранд. бештар дар лаҳзаҳои охир кӯшишҳо аз ҷониби Идибеки Амиршо дида мешавад. оғози қовозмӯй аз ҷониби муҳаммадҷон хуб буд, вале дар идома он қадар ҳаракатҳояш хуб нест. имтиёзи бадан ба даст меорад. чун дар бораи камфаъолияш он ҳарф мезанем, мисле ки моро мефаҳманду дарҳол пай иҷро кардани усул мешаванд. пешсафӣ бар суди Муҳаммадҷон Салимов. дигар бора партофт анҷом медиҳад. бисёр як партофти олӣ аз ҷониби Муҳаммадҷон Салимов. бубинед ки 2 нафари арзандаро аз сади роҳ дур мекунаду роҳашро ба марҳилаи 4-1 ниҳоӣ ҳамвор месозад. дар даври аввал Сомон Аламов ва дар даври дуюм бошад Идибеки Амиршоро шикаст дод. бисёр як партофти зебо, бисёр як ҳунари шоиста. чун қайд кардем, ин чеҳра дар миёни ҷавонон дар соли 2024 барандаи нишони тилло миёни ҷавонон шуда буд. дар миёни бузургсолон ҳам ҳунараш медурахшад. ҷурахон Амрохонзода бо яктаки сафед аст. паҳлавон аз Тоҷикистон бо рақибаш аз кишвари Қирғизистон Канатбек Улутугол. рақобати ин ҷуфтро довари дараҷаи байналмилалӣ Дилшодзода Алибек аз Тоҷикистон ҳакамӣ мекунад.
рақобатро оғоз намуданд, чун ҳарду дар даври аввал озод буданд. Дар лаҳзаҳои аввал кӯшиш аз ҷониби Канатбек буд ки натиҷаовар нашуд. Tajikistan, Iskandar Mahmadxo'jazoda, with representing Uzbekistan, Khushidbek To'riyev. باید امتیاز بدن برای پهلوان ما نشان نمیدهند. داوران بهتر و خوبتر میدونند و اشاره گردید که رقابت را ادامه دهند. در حالت انجام یافتن اصول از جانب پهلوان تاجیکستانی امتیاز نشان دادن نشد و تلاش را ادامه یافته ایستاده است. ادامه آزمایی حرکت ها ادامه دارد. کوشش نوبتی از جانب پهلوانی قرغیز بود که علیبک دلشادزاده اشاره کرد. حالتی انجام یافته بعد از امر داور است که بعد از امر داور حرکت به نوبت گرفته نمی شود. نوبت دیگر کوشش میکنند. حرکت از جانب امراخانزاده. اجرایش اصول بسیار سری وقتی بود و رقیب هم توانست که از این حالت مشکل خود را کنار بگیرد. دو دقیقه پشت سر می شود از آزمایی ولی تا حال نتیجه به قید گرفته نشده است. کمفعالی پهلوانی قرغیز را به نوبت گرفت و رویش آگاهی اول هم نشان داده شد و چی بود در این حالت؟ داور اشاره میکند که چیزی نیست. پهلوان قرغیز با قهر گوشتین گرفته ایستاده است چون آگاهی انبه دارد. کار برایش مشکل است. امتیاز بدن به دست می آورد. کار برای امراخانزاده مشکل می شود چون رقیب امتیاز به دست آورد. او را نیز می باید که پای به دست آوردن نتیجه تلاش را زیادتر نماید، اصول اجرا کند و اینجا امتیازی پهلو برای امراخانزاده جورخان. بار دیگر توجه میکنیم که چگونه یک حرکتی عالی بود، حتی با امتیاز حلال هم نزدیکی داشت. بسیار با جد و جهد
талош кард ҷурахон ва як ҳаракати олиро дар ин лаҳза анҷом дод. имтиёзи комили ҳалолро ба даст меораду ғолибият насибаш мешавад. Амрохонзода ҷурахон ба марҳилаи чаҳор якниҳоӣ меравад. муҳаммад хоҷазода искандар бо намояндаи кишвари ӯзбекистон. куршибек чориев рақобатро оғоз карданд. искандар дар даври аввал давлат шоимаровро шикаст дод ва акнун дар даври дуюм бо намояндаи кишвари ӯзбекистон дар талош аст. чориев хуршидбек намояндаи кишвари ӯзбекистон дар даври аввал озод буд. талошҳо аз ҳарду ҷониб. хуршидбек ҳам барои рақиб фишор оварда истодааст. искандар мехоҳад ки мавқеияти хубро пайдо созад, чун рақиб ҳам як паҳлавони таҷриба дида аст. ҳунарнамояш хуб ба назар мерасад. мехоҳад ки бо як ҳаракати хуб, бо як партофти ҷолиб имтиёз ба даст биёрад. то ҳол кори ҳарду натиҷа надодааст. рақобат барои ба марҳилаи нимниҳоӣ рафтан кори саҳлу содае нест. аллакай ду намояндаи тоҷикистон муҳаммадҷон салимов бо ҷурахон амрохонзода тавонистанд ки ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ ёбанд ва искандар ҳам дар талош аст ки барои ба марҳилаи баъдӣ рафтан муваффақ шавад. барои чориев огоҳӣ нишон дода шуд.
بعد از این بخوری تئوری بینند دوری دویومی وزنی تا 60 کیلوگرم احمد رستمov نماینده جمهوری تاجیکستان با نماینده دیگری جمهوری تاجیکستان کوشش‌های چوریف رحمانعلی شریپوف اشاره میکند که چیزی نیست در اینجا، رقابت ادامه می‌یابد. کمتر از یک دقیقه دیگر تا انجام وقت باقی مانده است. در صورت با این نتیجه به انجام رسیدن برای غالب را معین کردن 3 دقیقه دیگر وقت ایلاوگی جدا کرده می شود. اسکندر باید فعالی را ادامه دهد چون کار از جریان آزمایی به نظر می رسد که در وقت طلایی ادامه می یابد چون 9 ثانیه دیگر در پیش است. اکنون وقتی اضافه 3 دقیقه برای غالب را معین کردن جدا گردید. کوشش‌های نوبتی از جانب اسکندر محمد خواجه زاده، فشارآوری ها از جانب او. اگر برای رقیب اینجا آگاهی نشان بدهند کار به نقطه نهایی می رسد و همین گونه باید فعالی را محمد خواجه زاده ادامه دهد چون رقیب آگاهی دارد. فشارآوری هم از جانب اسکندر زیاد به چشم می رسد. کوشش نوبتی را پهلوان ازبکستانی انجام داد. برای اسکندر محمد خواجه زاده آگاهی نشان داده شد. هر دو آگاهی دارند و در صورت با این نتیجه پشت سر شدن آزمایی از حسابی که آگاهی آخر برای اسکندر نشان داده شد پهلوان مهمان غالب می شود. از این رو اسکندر را می باید که فعالی را در اختیار بگیرد. رقابت ادامه می یابد. اسکندر موقعیت خوب دارد برای انجام دادن اصول. کوشش نوبتی او ادامه آزمایی فشارآوری از جانب اسکندر. وقت حالا زیاد است. اسکندر باید سراسیمگی را به سراسیمگی راه ندهد. حرکت ها پای هم از جانب اسکندر
кӯшиши навбатӣ аз ҷониби паҳлавони ӯзбекистонӣ буд. идома медиҳанд қувозмоиро. бубинед ки чӣ гуна то ба охир як рақобати пуршиддатро дар ҳунарнамоии ин ҷуфт мо мутаваҷҷеҳ шудем. раҳмоналӣ шарипов доварони кунҷиро ба назди худ даъват мекунад. мо низ интизор мешавем ки ба чӣ қарор мебароянд. идома меёбад қувозмоӣ. навбати дигар кӯшиш карда истоданд паҳлавони барои паҳлавони ӯзбекистон хуршидбек чориев. танбеҳ нишон дода мешавад ки ин пирӯзии маҳмадхоҷазода искандар аст. ва ҳамин тавр маҳмадхоҷазода искандар роҳашро ба марҳилаи нимниҳои ҳамвор месозад ва рақобати охиринро дар вазни то 60 килограмм таваҷҷӯҳ мекунем. аҳмад рустамов бо яктаки сафед бо яке аз чеҳраҳои саршинос меҳрзод суфиев рақобатро оғоз намуданд. суфиев кӯшиш карда истодааст баҳри пайдо кардани мавқеият ва анҷом додани усулҳо. аҳмад ҳам талош мекунад. ҳаракат аз ҷониби рустамов анҷом дода шуд. идома медиҳанд қувозмоиро. بعد از این رقابت ببینم ورزشکارانی وزنشان تا 71 کیلوگرم. احمد هم برای مهرزاد فشار آورده ایستاده است. مرامده دیگری جمهوری تاجیکستان حسین زاده محمد رجب. After this contest period, the athlete under 71 kilos representing Tajikistan Dilshod Misakov was representing Tajikistan Muhammad Rajab. تو حال برای هر دو امکان دست نمیدهد برای پیدا کردن همون موقعیت خوبه که بهره انجام دادن اصول در حرکت باشند، امتیاز به دست بیارند. لغزش از جانب صوفیف بود که ما متوجه گشتیم. نوبت دیگر در تلاش هستند. حرکت ها از هر دو جانب تا این لحظه خوب است. هر دو بسیار احتیاطکارانه رقابت کرده ایستادند و چون هر دو در دور اول آزاد بودند، رقابت از این مرحله میانی هر دو آغاز یافت. آزمایی اول است برای هر دو. صوفیف
аз гиребони аҳмад хуб доштааст. иҷроиши усул дар ин ҷо намерасад. меҳрзод кӯшиш кард. бисёр як ҳолати хуб буд. пойзанӣ аз ҷониби суфиев хуб ба назар расид ва ҳамин тавр кӯшишҳои ӯро байнобат гирифтанд. барои аҳмад огоҳӣ нишон дода шуд. аҳмад фишоровариро зиёд мекунад, чун барояш огоҳӣ нишон доданд. мехоҳад соҳиби имтиёз гардад. суфиев ва намон нуқтаи ниҳоие ки мехоҳад бирасад то ҳол барояш муяссар нагаштааст. аҳмад ҳам ҳунарнамоӣ шоиста дорад. идомаи хуозмоӣ. кӯшиши навбатӣ аз ҷониби меҳрзод суфиев. ҳаракатҳо хуб аст, вале натиҷаовар нест. ва бубинед ки чӣ гуна як ҳаракати олӣ аз ҷониби суфиев анҷом ёфт. имтиёзи бадан барои меҳрзод нишон дода шуд. пешсафиро дар ихтиёр мегирад дар лаҳзаҳои поёнии вақт. 30 сонияи дигар. вақтро дар ихтиёр доранд. аҳмад ҳам акнун пай ба даст овардани имтиёз фишоровариро зиёд мекунад. суфиев худро аз ҳамлаҳои рақиб канор мегирад. аз ин рӯ барояш огоҳӣ нишон медиҳанд. лаҳзаҳои поёнӣ. аҳмад кӯшиш кард ва 4 сонияи дигар. вақт ҳамин тавр ба анҷом мерасад. ҳамин тавр бо бартарӣ як имтиёзи бадан меҳрзод суфиев ғолибиятро ба даст овард ва ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳашро ҳамвор месозад. рақобат дар вазни то 71 килограмм. оғоз шуд. кӯшишҳои дилшод мисаковро бо муҳаммадраҷаб ҳусейнзода таваҷҷӯҳ мекунем ки талошҳои ҳарду барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоӣ. оғоз ёфт
талошҳои Дилшод. بعد از این رقابت پیروی بینند نماینده جمهوری تاجیکستان محمد ایسا آدینزاده ду чеҳрае ки яке дар соли 2024 ва дигаре дар соли 2025 ба гирифтани унвони қаҳрамони тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ даст ёфтанд. муҳаммад раҷаб соли қаблӣ ва Дилшод бошад дар соли ҷадид бо ҳунарнамои арзандаашон нишони тиллои чемпионати тоҷикистонро аз ин риштаи варзиш моли худ намуданд. акнун дар миёни якдигар чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунанд мо пайгир мешавем. фишороварии Дилшод Мисаков. фишороварӣ зиёд мешавад. муҳаммад раҷаб бошад худро аз ҳаракатҳои Дилшод канор гирифта истодааст. иҷрои шиусул аз ҷониби ҳусейнзода. бисёр як ҳаракати хуб аз ҷониби Мисаков анҷом дода шуд. имтиёзи баданро барои паҳлавони сафедпӯш довар нишон медиҳад ва пешсафӣ бар суди Дилшод Мисаков аст. новбаста аз пешсафӣ Дилшод фишоровариро зиёд карда истодааст. ҳусейнзода баъд аз даст додани имтиёзи бадан чӣ кор мекунад? мо пайгир мешавем. ҳаракатҳои навбатӣ аз ҷониби муҳаммад раҷаб. аз ҳисобе ки гилем намнок аст, лағжишам аз ҷониби паҳлавонон дар лаҳзаҳои анҷом додани усулҳо дида мешавад. имтиёзи навбатӣ барои Дилшод Мисаков нишон медиҳад. дуюмин баданро ҳам ба даст меорад. ҳаракаташ бисёр хуб буд. талошҳои навбатӣ аз ҳарду ҷониб дида мешавад. ҳам ҳусейнзода ва ҳам Дилшод кӯшиш карда истоданд. фаъолӣ дида мешавад. муҳаммад раҷаб ҳам мехоҳад ки усул анҷом бидиҳад ва фаъолии ӯро довар ҳам ба инобат гирифт барои Мисаков. огоҳӣ нишон дода шуд. фурсат кам боқӣ мондааст, камтар аз 1 дақиқа. бо ду имтиёзи бадан Дилшод пешсафиро дар ихтиёр гирифтааст ва кор барои муҳаммад раҷаб
мушкил аст, чун вақт бисёр кам аст. Дигар ӯро мебояд ки таваккал кунад ки соҳиби имтиёз шавад. Исаков имконият намедиҳад ва ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад. бо бартари 2 имтиёзи бадан Дилшод Мисаков ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад. дар ин даври рақобат ғолибият насиби намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Дилшод Мисаков ба гириф даъват карда мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна ҳунарнамоиро Дилшод Мисаков дар баробари Муҳаммад Раҷаб нишон доду ғолибиятро моли худ намуд. ҷуфти навбатӣ рӯи гилем даъват гардиданд. Одиназода Муҳаммад Исо бо яктаки сафед бо рақибаш Наврӯз Каримзод. нерӯсанҷиро оғоз намуданд. ҳарду аз ҳунари якдигар хуб огаҳӣ доранд. талошҳои ҳарду барои ба даст овардани имтиёз то ҳол натиҷаовар нест. ҳунарнамоии Наврӯзро дар мусобиқоти байналмилалӣ дар шаҳри Панҷакен ҳафтаи қабл мо шоҳид гашта будем. дар вазни то 78 килограмм онҷо ҳунарнамоӣ кард. тавонист ки то марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбад, ба гирифтани медали нуқра даст ёфт ва акнун талошҳояш дар ин мусобиқот бо чӣ натиҷа пушти сар мешавад мо пайгирӣ мекунем. барои Муҳаммад Исо огоҳӣ нишон дода шуд. Наврӯз дар ҳаракат аст. як пойзанӣ аз ҷониби ӯ хуб анҷом ёфт, вале натиҷаовар нагардид. дигар бора ба ҳам наздик шуданд. аз гиребони якдигар хуб доштанд ва иҷроиши усул лозим меояд барои ҳарду. Наврӯз дар даври аввал озод буд. имтиёз дода нашудааст то ҳол ва ишора мешавад ки рақобат идома ёбад. Муҳаммад Исо дар даври аввал намояндаи кишвари Қирғизистонро шикаст дод ва Наврӯз бошад дар даври аввал тавре ки қайд кардем озод буд. ҳаракат аз ҷониби Наврӯз Каримзод. имтиёзи бадан нишон дод довар ва атрофи натиҷагирӣ карданд. дигар бора санҷида мебароянд ин ҳолатро. ҳам Муҳаммад Исо ва ҳам Наврӯз интизорӣ мекашанд ки имтиёз барои кӣ дода мешавад.
بعد از این بخوری تیاری بینند نماینده جمهوری تاجیکستان محمد عیسی رجبوف و نماینده دیگر جمهوری تاجیکستان دیوشتیچی اوستاپیریون. برای نوروز کریمزاد امتیازی بدن را تصدیق نمودند و رقابت ادامه می‌یابد. کوشش‌های نوبتی و ببینید که چگونه یک پرتوفتی عالی از جانب نوروز کریمزاد پهلو نشان داده می شود و نوروز تقاضا دارد که سنجیده برآیند. امتیاز حلال بود در اینجا. توجه میکنیم به نوار تکراری که حرکتی انجام داده شده. حالا که بیرونه را استفاده کرد نوروز با امتیاز حلال هم نزدیکی داشت و داوران باشند این حالت را سنجیده برآمده ایستادند. قرار نهایی را داوران میبرانند که در اینجا پهلو بود یا اینکه حلال. پهلو تصدیق شد و رقابت ادامه یافته ایستاده است. 2 دقیقه دیگر تا انجام وقت کوشش نوبتی از جانب نوروز. ادامه نیرسنجی ادین‌زاده هم در تلاش است که برای به دست آوردن امتیاز کوشش ها را به خرج بدهد. محمد عیسی هم میخواهد که این امتیازهای از دست رفته را جبران بکند. برای نوروز آگاهی نشان میدهد داور. سی ثانیه دیگر تا انجام باقی مانده است. نوروز تا انجام باید امکانیت ندهد برای رقیب و کوشش نوبتی. پهلوی دومین حلال است. نوروز کریمزاد توانست که با 2 امتیاز پهلو غالبیت را در این مرحله به دست بیارد و به مرحله نیم نهایی راه یابد. توجه میکنیم که چگونه در 2 حالتی به میان آمده نوروز حرکت های خوب انجام داد، صاحب امتیاز پهلو گردید و توانست که به مرحله نیم نهایی راه یابد. جفتی نوبتی روی گله میبرایند محمد عیسی رجبوف با دیوشتیچ اوستاپیریون. محمد عیسی با یک تکی سفید و دیوشتیچ با یک تکی سبز است. چون در رقابت‌های
қаблияшон мутаваҷҷеҳ шудем. Деваштич дар баробари Дилшод Буриёви ӯзбекистонӣ як ҳунари шоистаро нишон дод. ба ин марҳила омад Муҳаммад Исо бошад, Муҳаммад Расул Норовро ноком кард. акнун дар баробари якдигар барои ба марҳилаи нимниҳоӣ рафтан рақобатро оғоз намуданд. ҳарду аз ҳунари якдигар хуб огаҳӣ доранд. талошо оғоз ёфт. кӯшишҳои بعد از این بخوری تیاری بینند Муҳаммад نماینده Исо جمهوری تاجیکستان اینچنین تلاش‌های علی باقیوف و نماینده دیگر جمهوری دیواشتیچ هم تاجیکستان خیرمدشی خوب است. مرادزاده. After this contest period, the athlete under 71 kilos representing Tajikistan Ali Bokiyev with representative Tajikistan Khayrandeshi Murodzoda. мавқеят барои иҷро кардани усул барои ҳарду хуб буд. навбати Деваштичи Устопириён ҳаракат кард. Деваштич пайҳам баҳри ба даст овардани имтиёз дар талош аст ки усулҳоро иҷро кунад. барои Муҳаммад Исо огоҳӣ нишон дода мешавад ва рақобат боз ҷолибтар мегардад. имтиёзи бадан барои Муҳаммад Исо нишон медиҳанд. идомаи хузмоӣ Муҳаммад Исо ҳаракат мекунад. фишороварӣ зиёд мегардад, ҳам аз ҷониби Деваштич, ҳам аз ҷониби Муҳаммад Исо. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби Муҳаммад Исо. дуюмин имтиёзи бадан барои паҳлавони сафедпӯш нишон дода мешавад. то анҷом вақт ҳоло зиёд аст. ҳарду имконият доранд баҳри боз ҳам ҳунарнамоии беҳтару хубтарро нишон додан. инҷо имтиёзи паҳлӯ аст барои Муҳаммад Исо Раҷабов. он ҳунарнамоие ки дар рақобати аввалинаш муқобили Дилшод Буриёв аз ҷониби Деваштичи Устопириён дида будем, дар баробари Муҳаммад Исо он ҳунару маҳораташро нишон дода наметавонад, чун Муҳаммад Исо ҳам як паҳлавони бисёр ҳам таҷриба дидааст. ҳунари шоистаи ӯро мо борҳо дар мусобиқотҳои дохили кишвар, инчунин дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ҳам дидаем, чун дар боло қайд кардем дар чемпионати Тоҷикистон оид ба куштини самбо дар соли 2025 ба гирифтани унвони қаҳрамонӣ даст ёфт.
дигар бора ёдовар мешавем ки мусобиқоти байналмилалӣ аввалин маротиба дар шаҳри Истаравшан бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз ҷараён дорад. навбати дигар боз пайи анҷом додани усулҳо ба ҳам наздик мешаванд. то ин лаҳзаҳо пешсафӣ комилан бар суди Муҳаммадисо Раҷабов аст. як дақиқаю 20 сонияи дигар то анҷоми қоғозмои вақт боқӣ мондааст, чун ҳарду паҳлавонони мизбонанд, яке аз вилояти Суғд ва дигаре аз вилояти Хатлон. паҳлавон аз ноҳияи ҳамадонӣ аст. Муҳаммадисо Раҷабов барои деваштиҷ огоҳӣ нишон дода шуд ва як дақиқаи дигар то анҷом як ҳунарнамоӣ ва рақобати пуршиддатро мо дар пеш дорем. фишороварии Муҳаммадисо ҳеҷ имкониятро барои деваштиҷ дар миён намегузорад. Муҳаммадисо бартарӣ комилан бар суди ӯст. вақт оҳиста оҳиста коҳиш меёбад. лаҳза ба лаҳза кор барои деваштиҷ мушкил мешаваду Муҳаммадисо бошад барои ғалаба наздик мешавад. имтиёзи паҳлӯ ва ду имтиёзи бадан Муҳаммадисо Раҷабовро дар ин марҳила ҳам ғолиб мегардонад, чун 3 сонияи дигар фурсате нест барои ба даст овардани имтиёз. ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад ва Муҳаммадисо Раҷабов ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳашро ҳамвор месозад. And this contest winner representing Tajikistan, Muhammad Iso Rajabov. таваҷҷӯҳ мекунем дар наворҳои такроре ки Муҳаммадисо Раҷабов аз оғози қоғозмоӣ бартариятро комилан ба даст гирифт то ба охир як ҳунарнамои шоиста нишон дод ва тавонист ки ғолибиятро ба даст биёраду ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ гирад. ҷуфти навбатӣ рӯи гилем даъват мешаванд. Алиҷон Боқиев бо Муродзода Хайрандеш. рақобати охирин дар марҳилаи чаҳор як ниҳоӣ оғоз мешавад. Нерусанҷиро Раҳмоналӣ Шарипов ҳакамӣ мекунад. Хайрандеш
фурсати зиёд буд ки дар мусобиқаҳо иштирок намекард бинобар сабаби осеб бардоштанаш. охирин ҳунарнамоии ӯро соли қаблӣ дар мусобиқоти анъанавии ноҳияи данғара мо мушоҳида карда будем ки он ҷо аз суҳроб боқиев шикаст хӯрда буд. ҳамакнун бо алиҷон боқиев дар мубориза аст. кӯшиши алиҷон боқиев дар фурсати кӯтоҳтарин. ҳамин тавр алиҷон боқиев рақиби муҳаммадисо раҷабов мешавад дар марҳилаи нимниҳоӣ. бори дигар доварон ин ҳолатро санҷида мебароянд ки барои алиҷон имтиёзи ҳалол ё ин ки паҳлӯро баҳогузорӣ кунанд. сари зону нишаста як партофти олиро анҷом медиҳад ва хулосаи ниҳоиро доварон бароварданд ки паҳлӯ баҳогузорӣ шуд барои алиҷон. фурсат зиёд аст. ҷоизадори бозиҳои осиёии ҳанжоу хайрандеш муродзода шикаст мехӯрад ва алиҷон бошад ва марҳилаи нимниҳоӣ меравад. در این بخوری قلب نصیبی علیجان باقیف نماینده جمهوری تاجیکستان عزیز کانتس وینر علیجان باقیف علی باقیف тавонист ки ин марҳиларо ҳам ба осонӣ пушти сар бисозаду ба марҳилаи нимниҳоӣ биравад. таваҷҷӯҳ мекунем дигарбора ба наморҳои такрорӣ. برآمده جمهوری اسلامی ایران مجلسانی محسن рақобатҳо дар вазни то 86 килограмм оғоз мешавад. қаҳрамони ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ҳақназар назаров бо намояндаи ҷумҳурии исломии эрон муҳсен наистонӣ рақобатро оғоз намуданд. ҳақназар дар мусобиқоти навакаке ки дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар шаҳри хоруғ доир шуд унвони қаҳрамониро ба даст овард ва баҳри ғолибият дар истаравшан ҳам рақобатро бо рақибаш аз ҷумҳурии исломии эрон оғоз кард. ҳарду дар ҳаракат ҳастанд. баҳри пайдо кардани мавқеият кӯшиш доранд. як фазои идона, як фазои наврӯзӣ дар шаҳри истаравшан қалъаи муғ аст ки аз ҷониби коргардони мо зиёвиддин сафаров ин зебогии майдон ба мо нишон дода мешавад. ҳарду бисёр бо
احتیاط رقابت کرده ایستادند. دیگر بار هم تکرار شود. یک مکان زیبا رو برای برگزار کردن این مسابقات بین المللی در شهر استراوشن انتخاب نمودند. بسیار یک فضای زیبای ایدانه همینجا آراسته شده است. کوشش از جانب حق نظر کمفعالی محسن نیستانی را بینابت گرفتند. برایش آگاهی نشان داده شد. حرکت نوبتی از جانب نظرف بود. ادامه آزمایی موقعیتی خوب است برای حق نظر. تنبیه داده می شود برای پهلوان ایرانی. فاولی حق نظر ادامه می یابد و همین گونه اگر خود را فاول نشان بدهد در صورت آگاهی نوبتی محسن خارج کرده می شود و حق نظر غالب می گردد. تنتنه حقیقی گشتنگیری را در استراوشن مخلصان و پهلوانان دیده ایستادند که ببینه یک حرکت عالی حق نظر با امتیاز کامل حلال غالب می شود. در این بخوری غالبیت نصیبی نماینده جمهوری تاجیکستان حق نظر همینطور حق نظر تاونیست که با یک پرتافتی زیبا و دیدنی دور اول را با پیروزی پشت سر نماید. نماینده جمهوری اسلامی ایران ریحانی رضا توجه میکنیم به نوارهای تکراری که بسیار یک حرکتی عالی را استفاده کرد. حالا که درونه را پیشه نمود و رقیب را دوشانه زمین آورد. جفت نوبتی روی گلیم دعوت گردیدند. محمد اقبال توشف و یک تکی سفید نماینده تاجیکستان با پهلوان دیگری کشور ایران رضا ریحانی رقابت را آغاز نمودند. سمندری محمدی رقابت این جفت را حکمی کرده ایستاده است. ادامه آزمایی محمد اقبال حرکت خوبی رو هم پیشه نمود.
дар мусобиқоти чемпионати тоҷикистон оид ба куштингирӣ дар соли 2025 بعد از این بخوری تیاری بینم ورزشکاران محمد اقبال توشев дар намоии хубе дошт то марҳилаи нимниҳоӣ роҳ ёфт ва дар марҳилаи нимниҳоӣ аз ҳамроз раҷабов шикаст хӯрду ба гирифтани нишони биринҷи шарафёб гардида буд. акнун дар ин мусобиқот чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунад мо пайгирӣ мекунем. ба хотири аз гилем берун баромадан ба паҳлавони эронӣ огоҳӣ нишон дода мешавад. атрофи огоҳии навбатӣ самандари муҳаммадӣ қазоват кард, барои ризо райҳонӣ танбеҳ нишон дода шуд. акнун паҳлавони эронӣ фишоровариро зиёд мекунад. мавқеияти хуб аст барои анҷом додани усулҳо. барои тошев ҳам огоҳӣ нишон дода мешавад. нерӯсанҷӣ боз ҳам ҷолибтар мегардад ва навбати дигар боз кӯшиш мекунад. мавқеияти хуб барои иҷроиши усул. озмоиро идома медиҳанд. дигар бура ҳарду мавқеияти хуберо ишғол карданд барои анҷом додани усул ва муҳаммад иқбол тошев муваффақ мешавад ки бо имтиёзи комили ҳалол ғолибиятро дар баробари ризо райҳонӣ ба даст биёрад. доварон ишора мекунанд ки ҳолати ба миён омадаро бори дигар санҷида бароянд. таваҷҷӯҳ мекунем ҳолати иҷроиши усулро аз ҷониби муҳаммад иқбол тошев. ҳалол тасдиқ мешавад ва муҳаммад иқбол тошев ғолибиятро ба даст меорад. In this contest being representing Tajikistan, Muhammad Iqbal is representing Kyrgyzstan, Marish Asilbekov. рақобати навбатӣ оғоз мешавад. дар вазни то 86 килограмм паҳлавони шинохтаи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамроз раҷабов бо рақибаш аз кишвари қирғизистон асилбеков мариш нерӯсанҷиро оғоз намуданд.
амрӯз пайдо кардани мавқеият ҳаракат карда истодааст. паҳлавони қирғиз ҳам баҳри пайдо кардани мавқеият ва иҷроиши усулҳо дар ҳаракат аст. ҳарду аз гиребон якдигар хуб доштанд. амрӯз бештар кӯшиш карда истодааст ки барои рақиб имконияти доштани гиребонро надиҳад. барои Асилбеков инҷо огоҳӣ аст, чун худро аз ҳамлаҳои рақиб канор гирифт ки дар имтиёзи бадан барои ҳамроз Раҷабов ва пешсафиро ҳамроз дар ихтиёр мегирад. мавқеияти навбатӣ барои Раҷабов худро канор мегирад. Мариш Асилбеков аз ҳамлаҳои амрӯз Раҷабов ҳарос дорад ва дар сурати анҷом додани усул аз ҷониби паҳлавони тоҷик дарҳол ақибнишинӣ мекунад. ҳаракатҳо пай ҳам аз ҷониби паҳлавони мо дида мешавад. амрӯз дар ҳаракат аст. пай ҳам баҳри иҷроиши усулҳо кӯшиш дорад. навбати дигар амрӯз дар ҳаракат буд. инҷо барои паҳлавони қирғиз танбеҳ медиҳанд, чун дар боло ҳам қайд кардем худро канор мегирад. ҳангоми иҷроиши усулҳо боз ҳам ҳамон шакле ки қайд кардем. амрӯз Раҷабов ҳамин тавр ғолиб мешавад. дар ин бохури ғолиб дар насиби намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамроз Раҷабов аз оғоз ҳеҷ имкониyateро ҳамроз барои рақиб дар миён нагузошт. кӯшишҳоу талошҳояш бисёр ҳам хуб дида мешуд ва билохира тавонист ки ғолиб шаваду ба марҳилаи баъди роҳ ёбад. варзишгарони вазнашоти 86 килограмм намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Мусохон Ғаниев
ونماینده دیگر جمهوری تاجیکستان رحمت‌الله فرهادov. Benim set aspartifika düşeceğim lan beş hava. اکنون دو نماینده تاجیکستان موسیخان غنیف با یک تک سفید با رحمت الله بیک فرهادov با یک تک سبز روی گلیم اومدند. رقابت آغاز شد و در لحظه اول کوشش از جانب فرهادov بود. دو چهره که هر دو هنر یکدیگر رو خوب میدونند، هم فرهادov و هم بعد از این بخوری شرایط ورزشکاران وزنشان با اضافه 86 کیلوگرم هنرنمایی خوب دارند. شکر محمد میر از محمدov هنری و نماینده دیگر این جمهوری جفت ما تاجیکستان خوب آگاهی داریم. یاری. هر دو بسیار احتیاطکارانه مبارزه برده ایستادند. اجرایش اصولها از جانب هر دو کم دیده می شود. امتیازی پهلو برای موسیخان غنیف باز پس گرفته می شود و بدن بهاگذاری می گردد. اکنون فرهادov فشارآوری را زیاد می کند چون رقیب پیشرفت گردید. او را می باید که امتیاز به دست بیارد و از امتیازی رفته جبران بکند. غنیف هم در پی انجام دادن اصولهای نوبتی کوشش کرده ایستاده است. رحمت الله بیک از گریبان رقیب خوب داشته است. از کمربند هم قوی داشته است و اجرایش اصول از جانب فرهادov پهلو بهاگذاری می شود. دیگر برا سنجیده می برایند اجرایش اصول فرهادov را. سری زانو نشسته پای اجرا کردن اصول حرکت نمود که حرکتی انجام دادهش ثمرناک پشتی سر شد. حلال بهاگذاری می شود. داوران حرکتی انجام داده فرهادov را حلال بهاگذاری می کنند و همینطور رحمت الله بیک فرهادov غالب می شود و به دوری بعدی راه می یابد. شکر محمد میر محمدov with representative Tajikistan Firdaus Yoriev و گیریم دعوت کرده می شود ورزشکاران وزنشان با اضافه 86 کیلوگرم نماینده جمهوری تاجیکستان شکر محمد میر محمدov با نماینده دیگر جمهوری تاجیکستان فیردوس یاریov.
рақобат миёни сангинвазнҳо оғоз мешавад. қаҳрамони ҷаҳон оид ба куштингирӣ Шакар Муҳаммад Мирмаҳмадов рақобатро бо паҳлавони дигари Тоҷикистон Фирдавс Ёриев оғоз мекунанд. Шакар Муҳаммад Мирмаҳмадов бо яктаки сафед аст. тоза қаҳрамони мусобиқоти байналмилалӣ дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон баҳри ғолибият дар мусобиқоти Истаравшан ҳам ба ин ҷо ташриф овардааст. кӯшиш аз ҷониби Мирмаҳмадов имтиёзи паҳлӯро ба даст овард дар лаҳзаҳои аввал. навбати дигар Шакар Муҳаммад кӯшиш мекунад ва ин ҷо бо як ҳаракати олӣ дар фурсати кӯтоҳ рақибро шикаст медиҳад ва роҳашро ба даври баъдӣ ҳамвор месозад. Шакар Муҳаммад Мирмаҳмадов ин давро ба осонӣ пушти сар кард ва таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна буд. иҷроиши усул аз ҷониби Мирмаҳмадов. Бекмурод Олтибоев бо намояндаи ҷумҳурии Қирғизистон Оларбек оғлу Куручбек. ҷуфти навбатӣ рӯи гилем даъват гардиданд. Бекмурод Олтибоев паҳлавони шӯҳратёри кишвари Ӯзбекистон, иштирокчии бозиҳои олимпии Токио 2020 бо рақибаш аз Қирғизистон Куручбек Оълу Уларбек нерӯсанҷӣ оғоз шуд. Олтибоев дар талош аст дар ду мусобиқоти байналмилалие ки оид ба гӯштингирӣ дар арафаи ҷашни Наврӯз. як ҳаракати бисёр ҳам олии Олтибоев ки рақибро душона замин овард аз ҷониби доварон баҳогузорӣ нашуд, зеро ки довар ишора намуд ки ҳаракати анҷом додаи Олтибоев баъд аз амри доварон буд. дар ду мусобиқоти байналмилалие ки дар шаҳри Панҷакент ва шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар моҳи март дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз доир шуд, Олтибоев ҳунарнамоии шоиста нишон дод. дар Панҷакент ба гирифтани нишони нуқра ва дар Хоруғ ба гирифтани нишони биринҷӣ шарафёб гардид. барои Куручбек огоҳӣ нишон доданд ба хотири камфаъол буданаш. ва Олтибоев бошад фишоровариро навбати дигар
идома медиҳанд. бояд қайд намоем ки дар ин вазн ба хотири нафари ғолиб аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон асоскори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тӯҳфаи арзишманд шоҳҷоиза автомошинаи сабукрав муайян шудааст ки 13 варзишгар миёни ҳам мубориза мебаранд ва Олтибоев бо як ҳаракати бисёр ҳам диданӣ ғолибиятро дар баробари Куручбек Оулу ба даст меорад ва ба марҳилаи баъдӣ меравад, ҷое ки дар даври дуюм бо Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов рақобат мекунад. ба билет даъват карда мешавад намояндаи Федератсияи Россия Антон Брачев бо намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Некбахтзода Некрузшов. ҷуфти навбатӣ рӯи гилем баромаданд миёни сангин вазнҳо намояндаи кишвари Русия Антон Брачев бо Некруз Некбахтзода паҳлавони Тоҷикистон. рақобат оғоз мешавад. ҳунарнамои Брачевро дар мусобиқоти анъанавии ноҳияи Данғара соли қаблӣ мо мушоҳида карда будем. ҳунари хуб дорад ва дар баробари Некбахтзода дар мусобиқоти имрӯза дар даври аввал қарор гирифтааст. Некруз ҳам дар талош аст ки дар баробари Брачев як ҳунари шоиста нишон бидиҳад. мухлисон ҳам Некрузро хуб дастгирӣ карда истоданд ва садо баланд мекунанд ки ҳунарнамоии хуби худро дар баробари Брачев нишон бидиҳад. идомаи қувозмоӣ ҳарду мавқеият меҷӯянд. пойзаниҳо аз ҳарду ҷониб дида мешавад. Брачев дар талош аст ва Некбахтзода имконият намедиҳад. аз камарбанди рақиб мехоҳад дошта пай иҷро кардани усул. ҳаракат кунад. Брачев навбати пай иҷро кардани усул ҳаракат кард. аз гиребони Некруз қавӣ доштааст ва Некруз ҳам дар навбати худ ин корро анҷом медиҳад. навбати дигар Антон Брачев мехоҳад ки пай иҷро кардани усул ҳаракат кунад.
تو حال برتری کسی به این نوبت گرفته نشده است. نکروز پای اجرا کردنی اصول موقعیت میجوید. رجف هم برای رقیب امکانیتی را در میان نگذاشته ایستاده است. برای نکروز اینجا آگاهی نشان میدهند به خاطر کم فعال بودنش. زیادتر باید تلاش کنند. نکبخت زاده دقیقه آخری قوا آزمایی است و تا حال امتیاز را به قید نگرفتند. تنها برای نکروز نکبخزاده آگاهی نشان داده شده است و آزمایی ادامه دارد. دیگر برو هر دو از گریبان یکدیگر قوی می‌دارند. موقعیت خوب است برای نکروز. حرکتی انتون براچوف در ثانیه‌های پایانی وقت نکروز نکبخزاده را دوشان زمین می‌آورد. همینطور انتون براچوف پهلوان از فدراسیای روسیه غالبیت به دست آورد و راهش را به مرحله دومین نروسنجی ها هموار می‌سازد. توجه میکنیم به نوارهای تکراری که چگونه با یک پایزنی براچوف غالب گردید. جفت نوبتی روی گلیم دعوت گردیدند. شریف نظریف پهلوان سفید پوش از تاجیکستان با روزبک المازبکov از قرقیزستان. نروسنجی آغاز شد. تلاش‌های شریف نظریف در لحظه های اول موقعیت خوب دارد برای اجرا کردن اصول ها. کوشش از جانب نظریف سرعت گرفت و رقیب خود را کنار گرفت. از حرکت های نظریف و برایش به خاطر حرکت نادرست آگاهی دادند. دیگر بار از مرکز میدان بیرون میبراید که از میدان بیرون برآمدن این غیر قاعده حساب می شود در گشتین ملی، در گشتینگیری. روزبک هم حرکت را انجام داد، هرچند حرکتی انجام دادش ثمرناک نبود، ولی از پس گریبانی یک تکی رقیب خوب داشته است شریف نظریف.
фишороварӣ зиёд мешавад. идомаи қувваозмоӣ ҳамоно имтиёзе ба қайд гирифта нашудааст. шариф навбати дигар ҳам ҳаракат кард, мавқеияти хуберо дар ихтиёр дошт. мухлисон ҳам дар шаҳри бостонии Старавшан барои дастгирии паҳлавонони Тоҷикистон ҷамъ омаданд ва дар ҳар нерӯсанҷӣ паҳлавонони тоҷикистониро дастгирӣ мекунанд. мавқеияти хуберо дигарбора Шариф Назриев дар ихтиёр дорад. фишороварӣ аз ҷониби Назриев дида мешавад ва ин ҷо барои Алмазбеков шояд танбеҳ ҳам нишон дода шавад. бале, барои паҳлавони қирғиз танбеҳ нишон медиҳад довар. вақт зиёд аст ва ҳарду ҳоло имкон доранд ки соҳиби имтиёз шаванд. кӯшиш аз ҷониби розбек анҷом ёфт. наздик буд ки соҳиби имтиёзи бадан ҳам шавад паҳлавони қирғиз. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби Назриев. Алмазбеков дар лаҳзаҳои поёнии вақт фаъол шуда истодааст. ваи ҳам иҷроиши усулҳо аз ҷониби ӯ дида мешавад. дигар бора розбек дар ҳаракат аст ва ин ҷо барои Назриев шояд ки огоҳиам нишон дода шавад. мухлисонро бубинед ки парчамҳо дар даст баҳри дастгирии паҳлавонон омаданд. чун қайд кардем, аввалин маротиба аст ки ин мусобиқоти байналмилалӣ дар шаҳри бостони Старавшан ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз доир шуда истодааст. мардуми ин шаҳри бостонӣ ҳам аз ин мусобиқот хуб истиқбол мекунанд. новобаста аз
сардии ҳаво хурду бузург баҳри дастгирии паҳлавонон омаданд. идомаи қувозмоӣ фишороварӣ аз ҳарду ҷониб ва ҳаракати Шариф Назриев имтиёзи бадан дар сонияҳои поёнии вақт. Алмазбеков ҳам дар талош аст барои Шариф Назриев. огоҳӣ нишон дода мешавад ба хотири нодуруст доштан аз остини рақиб ва фишороварӣ аз ҷониби Орозбек дар сонияҳои поёнӣ бештар аст. ду сонияи дигар боқӣ мондааст ва бояд қайд намоем ки дар ин рақобати сахту сангин бо бартарии як имтиёзи бадан Шариф Назриев метавонад ки ғолибиятро дар баробари Алмазбеков Орозбек ба даст биёрад ва ба марҳилаи баъдиро. Representative Tajikistan, Kurbidinov. наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки Шариф Назриев дар баробари рақиб чӣ гуна ҳунарнамоӣ кард. ҷуфти навбати рӯи гилем даъват карда мешаванд. Шералӣ Ҷураев бо Қутбиддин Қутбиддинов. Шералӣ Ҷураев барандаи мусобиқоти байналмилалӣ дар шаҳри Панҷакин дар соли 2025 бо Қутбиддин Қутбиддинов андари майдон шуданд. нерӯсанҷӣ оғоз шуд. талошҳои ҳам Шералӣ ба ҳам Қутбиддин барои даври аввалро бо пирозӣ пушти сар кардан оғоз гардид. بعد از این بخوری‌های چهار یک نهایی وزنی تا 86 کیلوگرم آغاز می‌یابند. از این لباس تیاری بیند نماینده جمهوری تاجیکستان حق نظر نظرов با نماینده دیگر جمهوری تاجیکستان سیفیدین زاده سیفیدین. идомаи қувозмоӣ Ҷураев дар талош аст. Қутбиддин ҳам ҳаракат карда истодааст барои анҷом додани усулҳо. پایزنی از جانب شرالî Ҷураев. تو این لحظه ها فعالی کاملا بر سود پهلوانی ازبکستانی است، چون از آغاز حرکت کرده ایستاده است برای قطب‌الدین هم فشار آوری میکند. تو این لحظه خود تنها یک آگاهی را برای قطب‌الدین نشان دادند و
имтиёзеро то ҳол ҳарду ба қайд нагирифтанд. танбеҳ дода мешавад барои қутбиддинов. қутбиддин бояд фаъол бошад, чун огоҳии сеюмин хориҷ аст барои ӯ. дар сурати огоҳии сеюмро барояш нишон додан кори қутбиддин дар истаравшан хотима меёбад. идома меёбад хӯозмоӣ, навбати дигар ҳаракат мекунанд. миёни сангин вазнҳо бояд қайд намоем, ки каман дар кам партофтҳо дида мешавад, чун бисёр бо эҳтиёткорона мубориза мебаранд дар баробари якдигар ва бештар бо анамон аксулҳуҷумҳо соҳиби имтиёз мегарданд. паҳлавонон довари нерӯсанҷӣ доварони кунҷиро назди худ даъват мекунад ва атрофи огоҳии сеюм шояд ки қазоват карда шавад. ҳамин тавр огоҳии сеюм барои қутбиддинов ин хориҷ аст, ки ғолибият насиби шерали ҷураев мешавад. Bagine davet karda meshavad bo khudiboi chahor yaknihoyi vazni to 86 kilogram. Namoyande Jumhuri Tojikiston Haqnazar Nazarov. Bolamayda ilgari Jumhuri Tojikiston. рақобатҳои марҳилаи чаҳор якниҳоӣ дар вазни то 86 килограмм оғоз мешавад. қаҳрамони ҷаҳон Ақназар Назаров бо Сайфиддинзода, ду намояндаи Тоҷикистон, баҳри роҳ ёфтанд ба марҳилаи нимниҳоӣ. миёни ҳам рақобатро оғоз намуданд. талошҳои Ақназар Назаров, Сайфиддин ҳам кӯшиш карда истодааст. аз гиребони Ақназар хуб доштааст Сайфиддинзода. фишороварӣ ҳам аз ҷониби ӯ дида мешавад. ҳарду талош карда истоданд. талошҳои Сайфиддинзодаро таваҷҷӯҳ мекунем, ки бештар мехоҳад фишоровариро дар миён гузорад.
پایزنی ها از جانب سیف‌الدین زاده. اغنظر موقعیت خوب را اشغال نموده بود برای انجام دادن اصول، ولی پیش صفی را سیف‌الدین زاده روی دست گرفت، کوشش کرد و برای پهلوان سبز پوش هم آگاهی نشان داده شده است. تا این لحظه ها تا حال امتیازی را به دست نآوردند. هر دو، هم سیف‌الدین زاده و هم حقنظر، کوشش دارند بهر کسب امتیاز. کوشش از جانب سیف‌الدین. سیف‌الدین زاده نزدیک بود که در برابر قهرمان جهان گشتنگیری اغنظر نظرف امتیاز به دست بیارد و همین گونه اگر تلاش را بیشتر کند موفق هم می شود. امتیازی بدن برای حقنظر نظرف. از نو کوشش ها را به میان میگذارند. موقعیت بسیار خوب بود برای نظرف. اجرایش اصول به نهایت در سطح عالی انجام یافت. دومین امتیازی بدن را هم مال خود نمود و دیگر باره بهر اجرایش اصول ها موقعیت پیدا کردند. سیف‌الدین زاده هم نوبت حالا درونه را میخواست استفاده کند. سیف‌الدین زاده فشار آوری را زیاد میکند. حقنظر بیشتر به همون اصول دوست داشتهش که حلوک درونه است بیشتر توجه کرده ایستاده است. اجرایش اصول ها با همون طوری که میخواهد که سازمان داده شود. حقنظر دو امتیاز بدن دارد و سیف‌الدین زاده باشد آگاهی. به همین خاطر سیف‌الدین زاده هم کوشش کرده ایستاده است که امتیازهای از دست رفته را جبران بکند. لحظه به لحظه کار برایش مشکل می شود، زیرا که وقت هم در صورت به انجام رسیدن است. و اینجا حلال
حقنظر نظرов قهرمانی جهان از دست سیف‌الدین زاده مواجه شکست می شود. غیر انتظار عکس‌الحمله در لحظه های پایانی وقت. چگونه چی حالتی به میان اومد که کسی حتی فکرش رو هم نمیکرد. سیف‌الدین زاده قهرمانی نشان میدهد. در این بخوری غلوبیت نصیب نماده جمهوری تاجیکستان سیف‌الدین زاده سیف‌الدین. با نوارهای تکراری توجه میکنیم که چگونه حقنظر پیشرفتی را در اختیار داشت. با 2 امتیاز بدن نزدیک بود که پیروزی را به دست بیارد، ولی با این حرکت انجام داده سیف‌الدین زاده ناکام می شود. بسیار حرکت عالی، عکس‌الحمله به مورد سیف‌الدین زاده او را به مرحله نیم نهایی میبرد. رقابت نوبتی در مرحله 4 یک نهایی وزن تا 86 کیلوگرم شروع شد. نماینده تاجیکستان محمد اقبال توشев با امید احسانов از کشور ازبکستان است. محمد اقبال دور اول را در برابر رضا ریحانی از کشور ایران با پیروزی پشت سر کرد و احسانов باشد دور اول آزاد بود. تلاش‌های هر دو بهر راه یافتند به مرحله نیم نهایی. احسانов توانست که امتیاز بدن را صاحب شود. اطراف حرکت احسانов خلاصگیری نهایی را داوران برآوردند. بدن باز پس گرفته شد و برای پهلوان ازبک امتیاز پهلو بهاگذاری گردید. محمد اقبال در ادامه باید پیوسته اکنون پای اجرایش اصول و به دست آوردن امتیاز در حرکت باشد. دیگر باره امید احسانов میخواهد که برای کسب امتیاز حرکت داشته باشد. پهلوان ازبک با امتیاز پهلو پیشرفتی را در اختیار گرفته است.
навбати дигар кӯшиш аз ҷониби муҳаммад иқбол дар ҳолати анҷомёбӣ буд ва эҳсанов ҳам ҳаракат кард паи анҷом додани аксулҳамла. ҳолати истед ба миён омад ва аз нав рақобатро шурӯъ намуданд. муҳаммад иқбол худро аз ҳаракатҳои эҳсанов канор мегирад. баръакси ҳолу бояд фаъол бошад. камфаъолии ӯро ба инобат гирифтанд, барояш танбеҳ нишон дода шуд ва баръакси ҳолу бояд фаъол худро нишон бидиҳад, чун рақиб имтиёзи паҳлӯ дорад, кор барояш мушкил мешавад. лаҳза ба лаҳза паҳлавони узбек ба пирӯзӣ наздик мешавад. аз ин рӯ бояд бартариятро муҳаммад иқбол ба инобат бигираду дар талоши ба даст овардани имтиёз бошад. ҳеҷ фаъолиро дар ҳунарнамоии Тошев мо дар баробари эҳсанов мушоҳида накарда истодаем. аз оғоз комилан бартарият бар ҷониби паҳлавони узбек буд. тавонист ки дар лаҳзаҳои аввал имтиёзи паҳлӯро ба даст биёрад ва дар идома ҳам комилан фишороварӣ ва ҳаракатҳо аз ҷониби умид эҳсанов дида мешавад. баръакси ҳол ки ин ҳолатро бояд дар ҳунарнамои Тошев мо бояд бубинем, зеро ки баҳри ба даст овардани ғолибият паҳлавони узбек наздик аст. дақиқаи охири хозмоӣ ҷараён дорад. имҷои имтиёзи ҳаллол умид эҳсанов тавонист ки рақибро душона замин биёраду ба марҳилаи нимниҳоӣ биравад. муҳаммад иқбол Тошевро бо имтиёзи комили ҳалол шикаст дод. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорие ки муҳаммад иқбол Тошев дар баробари умид эҳсанов дошт. бартарият комилан бар суди паҳлавони узбек буд.
рақобати навбатӣ дар марҳилаи чаҳорякниҳои вазни то 86 килограмм миёни паҳлавони шӯҳратёри Тоҷикистон Амроз Раҷабов бо рақибаш аз кишвари Ӯзбекистон Аҳрор Зиёдуллоев. ҳарду ҳунари шоиста доранд ва талошҳои ҳарду барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳои ин вазн дар мусобиқоти байналмилалии шаҳри Истаравшан бо маром идома дорад. After this contest period, the athlete in the 86 kilos representing Tajikistan, Rahmatullobek Farhodov, was represented. амрӯз дар марҳилаи ҳашакниҳоӣ паҳлавони қирғизистониро шикаст дод, ба ин марҳила омад ва Аҳрор Зиёдуллоев бошад мустақиман нерӯсанҷиҳоро аз ин марҳила оғоз намуд. барои ҳамроз огоҳӣ нишон дода мешавад ва озмоӣ идома меёбад. фишороварӣ аз ҳарду ҷониб. ҳамроз дар талош аст. мавқеияти бисёр хуб барои ҳамроз Раҷабов. ҳаминтавр ҳамроз метавонад ки бо имтиёзи комили ҳалол дар баробари Аҳрор Зиёдуллоев ғолибиятро ба даст биёраду роҳашро ба марҳилаи нимниҳоӣ ҳамвор бисозад. як мавқеияти шоиставу олиро ки ба миён омад бисёр ба маврид истифода карду рақибро душона замин овард. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна ҳунари шоистаро Амроз Раҷабов нишон дод. истиқбол мекунад аз ғолибияташ бо як пойзании бисёр ҳам саривақтиву ба маврид рақиби ӯзбекистониашро шикаст медиҳад. рақобати охирин дар марҳилаи чаҳорякниҳои вазни то 86 килограмм ёни Раҳматуллобек Фарҳодов бо рақибаш аз кишвари Русия Акроман Парчиев оғоз ёфт. Раҳматуллобек рақобатро аз марҳилаи ҳаштякниҳоӣ оғоз намуд. ин давро ҳам бо пирӯзӣ дар баробари Мусохон Ғаниев пушти сар кард ва Парчиев бошад маҳз аз ин марҳила рақобатҳоро оғоз намуд. идомаи қувозмоӣ фишороварӣ аз ҳарду ҷониб ҳам Раҳматуллобек ва ҳам Парчиев. дар талош ҳастанд имтиёзи бадан барои Фарҳодов. навбати дигар кӯшиш мекунанд. инҷо як лағжиши ғайриинтизор буд. идома меёбад қувозмоӣ. Фарҳодов бо имтиёзи бадан пешсаф аст. кӯшиши навбатӣ аз ҷониби Парчиев. ҳаракаташ бисёр ҳам
خوب انجام یافت، هرچند نتیجه آور نبود ولی تلاشش بسیار هم سری وقتی بود. آزمایش را ادامه می‌دهند. رحمت‌الله بک فشارآوری را زیاد می‌کند و پرچیف باشد خود را کنار می‌گیرد از حمله های فرهادов. نروسنجی ادامه می‌یابد، اما نو با یک امتیاز بدن رحمت‌الله بک پیش‌صفی را در اختیار دارد. در صورت غالبیت را به دست آوردن رحمت‌الله بک فرهادов در مرحله نیم نهایی رقیب همراز رجبوف می شود. در صورت غالبیت را به دست آوردن رحمت‌الله بک فرهادов در این وزن سه پهلوان ما به مرحله نیم نهایی راه می‌یابند که این بسیار یک هنرنمایی خوب پهلوانان ما را نشان می‌دهد. فشارآوری رحمت‌الله بک فرهادов زیاد می شود، حرکت ها خوب به نظر می رسد. ادامه آزمایش را توجه می کنیم که پرچیف هم می خواهد صاحب امتیاز شود، نتیجه به دست بیارد. موقعیت خوب برای فرهادов و اکرمان. هیچ امکانیت پیدا نمی‌کند در برابر فرهادов که صاحب امتیاز گردد. حرکت نوبتی از جانب پهلوان روسیه بود. فشارآوری پرچیف در لحظه های پایانی وقت زیاد شده ایستاده است. بیشتر حرکت ها از جانب او دیده می شود. کوشش نوبتی از جانب پرچیف به نتیجه پشت سر شد و فعالی او را برای نوبت میگیرند و به رحمت‌الله بک آگاهی نشان داده می شود. کمتر از 20 ثانیه دیگر
фарҳодовро мебояд ки истодагарӣ кунад. сонияҳои охири вақт 5 4 2 1 ва ҳамин тавр фарҳодов раҳматуллобек ғолиб мешавад. бо бартарият як имтиёзи бадан раҳматуллобек фарҳодов ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад. Бадирем даъват карда мешавад бо хӯриҳои чаҳор як ниҳои вазни ба изофаи 86 килограмм намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов бо намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон Бекмурод Олтибоев. ҳамакнун рақобатҳои марҳилаи чаҳор якниҳоӣ дар вазни ба изофаи 86 килограмм шурӯъ мешавад. қаҳрамони ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов намояндаи Тоҷикистон бо як таки сафед бо иштирокчии бозиҳои олимпии Токио 2020 Бекмурод Олтибоев аз кишвари Ӯзбекистон рақобатро оғоз намуданд. 5 рӯз қабл ҳардуи ин паҳлавонон дар мусобиқоти байналмилалии шаҳри Хорух дар баробари якдигар ҳунарнамоӣ карда буданд ки он ҷо бо бартарияти имтиёзҳо Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов ғолиб гардида буд. ин навбат ҳам мавқеият барои Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов аст. кӯшишҳову талошҳои Мирмаҳмадов. Олтибоев мехоҳад ки сари зону нишаста пайи анҷом додани усулҳо ҳаракат кунад. идомаи қуввоозмоӣ ҳарду баҳри пайдо кардани мавқеият кӯшиш доранд ва як пойзанӣ бисёр ҳам саривақтӣ аз ҷониби Мирмаҳмадов буд. имтиёзи бадан барои паҳлавони тоҷикистонӣ нишон дода мешавад. навбати дигар наздик мешаванд. ҳарду мавқеияти хубро ишғол карданд. Шакар Маҳмад аз паси гиребони рақиб хуб доштааст. ҳаракатҳои Олтибоев ҳам навбати дигар кӯшиш карда истоданд. мавқеияти хуб барои ҳарду дар ин ҷо дида мешавад. ҳарду имконияти иҷро кардани усулро доранд. Олтибоев мехоҳад ва бубинед ки Олтибоев як ҳаракати бисёр ҳам хубро истифода кард. ҳалоки берунаро барои Олтибоев ҳалоки беруное ки аз ҷониби Олтибоев иҷро шудааст
доварон санҷида мебароянд ин ҳолатро. имтиёзи паҳлӯ аст фикр мекунам. ҳаракати анҷомдодаи Олтибоевро паҳлӯ баҳогузорӣ карданд ва паҳлавони ӯзбекистонӣ пештафиро дар ихтиёр гирифтааст. ҳамакнун Шакар Маҳмад Мирмаҳмадовро мебояд ки идомаи вақтро самаранок истифода кунад. талошҳои Мирмаҳмадов, ӯ низ мехоҳад тариқи ҳаракати беруна соҳиби имтиёз шавад. имтиёзи бадан барои паҳлавони сафедпӯш нишон медиҳад Дилшодзода Алибек. идомаи хубозмоӣ, мавқеияти дигарбора барои Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов. барои Олтибоев фишоровариро зиёд мекунад. огоҳӣ аст инҷо барои Бекмурод Олтибоев. вақт зиёд аст. Шакар Маҳмад имконият дорад барои касби имтиёз. ҳаракатҳо идома ёфта истодааст. Шакар Маҳмад инҷо барои Мирмаҳмадов ҳам шояд огоҳӣ нишон бидиҳанд. бозмоӣ идома меёбад. кӯшишҳои навбати Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов. ҳаракатҳои навбатӣ. сеюмин имтиёзи бадан барои Мирмаҳмадов нишон дода мешавад. Олтибоев худро аз ҳамлаҳои Мирмаҳмадов канор мегирад. Мирмаҳмадов бошад бо суръати баланд уштин гирифта истодааст дар баробари Олтибоев. чун дар боло қайд кардем, якчанд рӯз пеш дар шаҳри Хорух Олтибоев аз Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов шикаст хӯрда буд ва ин навбат мехоҳад ки аз бохти доштааш дар баробари Шакар Маҳмад ҷуброн бикунад. دقیقه آخرانی بخوری فصل 2 minut صحبت کنید.
барои Мирмуҳаммадов ҳам огоҳӣ нишон дода мешавад. ҳарду аллакай хаста гардиданд. талошҳои навбатӣ. Мирмуҳаммадов кӯшиш мекунад. Олтибоев бошад худро канор мегирад аз ҳамлаҳои Мирмуҳаммадов. идомаи қувозмоӣ. Шакар Муҳаммад бояд ҳар сонияро самаранок истифода барад. дар сурати як имтиёзи паҳлӯ ба даст овардан паҳлавони мо метавонад ки ғолибиятро ба даст биёрад. вале инҷо таваҷҷӯҳ мекунем ки он қадар тавони гӯштин гирифтанро дигар надорад Мирмуҳаммадов. камтар аз 20 сонияи дигар. таваккалро бояд ба кор барад дар инҷо Мирмуҳаммадов. Мирмуҳаммадов навбати дигар кӯшиш мекунад. сонияҳо ба анҷом мерасанд ва ҳаминтар Бекмурод Олтибоев бо бартарияти имтиёзи паҳлӯ дар баробари қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ Шакар Муҳаммад Мирмуҳаммадов ғолибиятро ба даст меораду ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад. дар ин бохӯри ғолибият насиби намоядаи ҷумҳурии Ӯзбекистон Бекмурод Олтибоев. And this contest winner representing Uzbekistan Bekmurod Oltiboyev. And white women after plus 86 kilos representing Russia Anton Barachev. Is representing Uzbekistan Muhsin Hisomidinov. рақобати навбатӣ дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ миёни паҳлавони кишвари Русия Антон Брачев бо намояндаи Ӯзбекистон Муҳсин Ҳисомиддинов нерӯсанҷиро оғоз намуданд. Брачев дар даври ҳаштякниҳоӣ Некрӯз Некбахтзодаро шикаст дод ва Муҳсин Ҳисомиддинов бошад нерӯсанҷиро аз ин марҳила оғоз намуд. дар марҳилаи ҳаштякниҳоӣ озод буд ва бояд қайд намоем ки Муҳсин Ҳисомиддинов 5 карат қаҳрамони ҷаҳон оид ба гӯштини кураш аст. яке аз паҳлавонони соҳибтаҷриба. соли қаблӣ дар мусобиқоти анъанавии ноҳияи Данғара Ҳисомиддинов то марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфт ва аз Бекмурод Олтибоев шикаст хӯрда буд. дар ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик ҳам барои шоҳҷоиза бо Хуршед Маҷидов ҳунарнамоӣ кард. мувоҷиҳи шикаст гардид. дар Бадахшон аз Фирдавс Насимов ноком шуд ва ин навбат мехоҳад ки бохтҳое ки дар мусобиқотҳои анъанавӣ оид ба гӯштингирӣ давоми 2 соли охир дар Тоҷикистон дошт дариста равшан аз ҳамаи бохтҳои доштааш ҷуброн бикунад. بعد از این بخوری تیاری بینن نماینده جمهوری تاجیکستان شریفجان ناصریوف و نماینده جمهوری اسلامی ایران صادق آذران. нерӯсанҷӣ идома дорад. Брачев ҳаракат мекунад ва инҷо паҳлӯ аст барои Муҳсин Ҳисомиддинов. пешсафиро Ҳисомиддинов дар ихтиёр гирифт. акнун Брачев дар идома
муборизаи шадидро дар баробари муҳсин нишон медиҳад. дигар бора муҳсин сари зону менишинад ба иҷро кардани усулҳо. ҳаракат аз ҷониби паҳлавони Русия. рақобат идома дорад. ҳам муҳсин ва ҳам Антон Брачев то ҳол муборизаро идома дода истоданд. Брачев фишоровариро зиёд мекунад, чун пешсафӣ бар суди муҳсин аст. Брачев пайваста дар талош аст ки соҳиби имтиёз шавад. барои муҳсин огоҳӣ нишон медиҳанд ба хотири камфаъол буданаш. Брачев ҳаракатҳоро зиёд карда истодааст. фишороварӣ бештар аз ҷониби ӯ дида мешавад. озмоиро идома медиҳанд. аммо бо як имтиёзи паҳлӯ бартарият бар ҷониби муҳсин ҳисомиддинов аст. навбати дигар ҳаракат мекунад паҳлавони ӯзбекистонӣ. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст ва муҳсин ҳисомиддинов барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳои наздик аст. 4 сонияи дигар барои муҳсин танбеҳ нишон медиҳанд ва имтиёзи паҳлӯе ки дорад ин танбеҳро ба қавле мепӯшонад. ҳамин тавр ғолибият дастиби муҳсин ҳисомиддинов мешавад ва ӯ ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад. дар марҳилаи нимниҳоӣ бошад муҳсин бо ҳамватани хиш Олтибой Бекмуродов ҳунарнамоӣ хоҳад кард. намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Шариф Назриев, баромадаи ҷумҳурии исломии Эрон Содиқ Озаран.
رقابت نوبتی در مرحله چهار یک نهایی میان پهلوان تاجیکستان شریف جان نظریف با صادق اوزرنج از کشور ایران. شریف با یک تکی سفید است و صادق اوزرنج باشد با یک تکی سفید. حرکت صادق اوزرنج در لحظه های اول مشاهده گردید. شریف در دور اشگنی‌های نماینده کشور قرقیزستان را شکست داد و صادق اوزرنج باشد در دور اول آزاد بود. نظریف کوشش میکند بهر پیدا کردن موقعیت امتیاز بدن رو به دست می آورد. صادق اوزرنج هم در مسابقات بین المللی در شهر پنجاکن در وزن 95 کیلوگرم تا مرحله نهایی راه یافت و از جانب کازاک ازبکستانی برای به دست آوردن نشان طلا ناکام شد و با گرفتن مدال نقره دست یافت. شریف نظریف باشد در دهه پوشنگ ناحیه دنغره سنه 23 مارس با گرفتن شاه جایزه اتوماشین سبک‌رو دست یافته بود. چون مسابقات گشتنگیری در عرفه جشن بین المللی نوروز در قلمروی کشور زیاد دایر می شود، پهلوانان ما هنرنمایی شایسته خود را نشان می دهند. ادامه آزمایی صادق اوزرنج برای شریف نظریف هم آگاهی نشان داده می شود. صادق اوزرنج باشد فشارآوری را می خواهد زیاد کند چون شریف امتیازی بدن دارد. او نیز در تلاش به دست آوردن امتیاز است. در برابر امتیازی بدنی داشته شریف جان نظریف طوری که قید کردیم آگاهی دارد و کوشش نوبتی از جانب صادق اوزرنج. رحمان علی شریف فشار میکند که چیزی نیست در اینجا. نوبت دیگر شریف نظریف کوشش کرد. باید قید نماییم که صادق اوزرنج قهرمان بازی‌های آسیایی هانجو باید به کشتن کورش است. وقت حالا زیاد است. 2 دقیقه دیگر پهلوانان در پیش دارند.
талошҳои навбатии паҳлавонон. барои Шариф Назриев огоҳии дуюмро ҳам нишон медиҳам. ба хотири аз гилем берун баромадан Шариф бояд фаъол бошад, чун бо ин гуна ҳунарнамоӣ кор дар идома душвор мешавад. мухлисон Шариф Назриевро дастгирӣ карда истоданд ва ин дастгириҳо бояд барои Шариф ангеза бахшад. Содиқ Озаранҷ дигар бора фишоровариро зиёд мекунад. кӯшишҳои навбатӣ. Содиқ Озаранҷ сари зону нишаста мехоҳад ки иҷроиши усул дошта бошад. ҳарчанд кӯшишҳояш хуб аст, вале барояш имкон даст намедиҳад. хело ҳам хаста гардидааст Шариф Назриев. аз ҳисоби вазн нисбат ба Содиқ Озаранҷ вазнаш гарон ҳам шояд бошад. навбати дигар Содиқ Озаранҷ кӯшиш мехоҳад бикунаду соҳиби имтиёз шавад. пайи ҳам талошҳо аз ҷониби Содиқ Озаранҷ дида мешавад. як дақиқаи дигар боқӣ мондааст. кӯшишҳои навбатӣ. як имконияти дигар аст барои Назриев, чун куллан фаъолиро паҳлавони эронӣ ба даст гирифтааст. 18 сонияи дигар то анҷоми вақт боқӣ мемонад. кӯшишҳои навбатӣ аз ҷониби ҳар ду. дар баробари танбеҳ Шариф Назриев имтиёзи бадан дорад. سیزده ثانیه دیگر شریف را میباید که ایستادگی بکند و غالبیت را به دست بیارد.
идомаи хӯозмоӣ 10 сонияи дигар. вақт ба анҷом мерасад ҳамин тавр. ҳарду бисёр хаста гардиданд, чун як рақобати бисёр ҳам суратнокро ҳарду дар миён доштанд. ва ҳамин тавр Шарифҷон Назриев бо бартарияти як имтиёзи бадан ғолиб мешаваду ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад. рақобати охирин дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ миёни сангин вазнҳо миёни Шералӣ Ҷураев бо Фирдавс Насимов оғоз гардид. ғолиби ин ҷуфт ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад ва дар марҳилаи нимниҳоӣ бошад. ғолиби ин ҷуфт бо Шариф Назриев барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ мубориза хоҳад бурд. намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Хоҷазода Искандар бо намояндаи дигари ҷумҳурии Тоҷикистон Меҳрзод Суфиев рақобат барои баромадан ба вохӯрии ниҳоӣ. талошҳои Шералӣ Ҷураев фишороварӣ зиёд мешавад. Фирдавс Насимов Шералӣ Ҷураев дар даври аввал Қутбиддиновро шикаст дод ва Фирдавс Насимов бошад дар даври аввал озод буд. барои Фирдавс Насимов огоҳӣ нишон дода шуд ва фишороварии Шералӣ Ҷураев боз ҳам зиёдтар мешавад. Фирдавс Насимов якчанд рӯз қабл дар Бадахшон Муҳсин Исомиддиновро ҳамватани Шералӣ Ҷураевро шикаст дода буд ва ба гирифтани мақоми сеюми ифтихорӣ дар мусобиқоти шаҳри Хорух даст ёфта буд. ҳамакнун дар баробари Шералӣ Ҷураев мубориза бурда истодааст. Шералӣ Ҷураев ҳам яке аз паҳлавонони соҳиб таҷриба аст ки санаи 17 март дар шаҳри Панҷакент ба гирифтани медали тилло даст ёфта буд.
идомаи озмоӣ ҳарчанд талошҳо аз ҳарду ҷониб дида мешавад, вале ҳеҷ ҳаракати имтиёзовар то ҳол мо шоҳид нашудаем. ҳам фирдавс ва ҳам шералӣ аз гиребони якдигар хуб доштанд. мавқеияти хуб аст барои анҷом додани усул. як дақиқаи дигар то анҷоми вақт боқӣ мондааст ва Фирдавс Насимов кӯшиш дорад дар муқобили Шералӣ Ҷураев. озмои идома меёбад ва аз рафти инерусанҷӣ ба назар мерасад, ки дар ин озмоӣ ва бубинед, ки дар лаҳзаҳои поёнии вақт Шералӣ Ҷураев имтиёзи баданро соҳиб мегардад. ҳамин тавр сонияҳо пушти сар мешаванд ва Шералӣ Ҷураев бо бартарияти як имтиёзи бадан ғолибиятро дар баробари Фирдавс Насимов ба даст меорад ва ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад. ҳамин тавр дар ҳамаи вазнҳо паҳлавонон дар марҳилаи нимниҳоӣ муайян гардиданд ва ба даст чанд лаҳза маросими аниқтараш ҷараёни рақобатҳои марҳилаи нимниҳоӣ ва ниҳоӣ доир мегардад. ҳаводорони риштаи куштигирӣ вохӯриҳои ниманиҳои мусобиқот оғоз мегарданд. ба гирем даъват карда мешавад намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Хоҷазода Искандар бо намояндаи дигари ҷумҳурии Тоҷикистон Меҳрзод Суфиев вохӯри ниманиҳои вазни то 60 килограмм. рақобатҳои марҳилаи нимниҳоӣ оғоз гардид. дар вазни то 60 килограмм Муҳаммадҷон Салимов бо Маҳмад Хоҷазода Искандар бо Меҳрзод Суфиев маъзарат рақобатро оғоз намуданд. имтиёзи бадан барои Искандар Маҳмад Хоҷазода дар лаҳзаҳои аввал ба даст омад. Меҳрзод ҳам соҳиби имтиёзи бадан мешавад ва як рақобати бисёр ҳам шиддатнокро дар баробари якдигар
анҷом медиҳанд. ҳарду ҳунари боло доранд. ҳунарнамои ҳардуро мо дар чунин мусобиқаҳо борҳо дидаем. ҳаракати охирине ки аз ҷониби паҳлавонон сурат гирифт, аз ҷониби доварон санҷида мешавад ва атрофи огоҳӣ қазоват мекунанд. барои Меҳрзод Суфиев огоҳӣ нишон медиҳанд ба хотири аз пои рақиб доштан. بعد از این رقابت تئوری بینند رقابت دومی نیمه‌نهایی وزن 60 کیلوگرم фишороварӣ аз ҳарду ҷониб نماینده زیاد دیده جمهوری می‌شود. تاجیکستان محمد خواجه‌زاده هم سلیم با نماینده دیگر جمهوری تاجیکستان امرو خانزاده جورخان фишоровариро зиёд мекунад Суфиев. ҳарду имтиёзи бадан доранд ва дар баробари ин Суфиев огоҳӣ дорад. вақт зиёд аст. кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб бештар аст. новобаста аз ҳавои боронӣ мухлисон ҳам дар ин ҷо ҷамъ омаданд барои дастгирии паҳлавонон ва дар ҳар як нерӯсанҷӣ паҳлавонони кишварамонро дастгирӣ мекунанд. вақт ҳоло зиёд аст. барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоиам нерӯсанҷӣ бо суръати баланд ҷараён дорад. мавқеияти хуб барои Суфиев. пойзаниҳо аз ҷониби ӯ лаҳзаи сурат гирифт. барои анҷом додани усул ҳам навбате кӯшиш кард. идомаи қувваозмоӣ барои Искандар ҳам огоҳӣ нишон медиҳанд. боз ҳам ҷолибтар мегардад қувваозмоиҳо.
ва ҳам иҷроиши амалҳо аз ҷониби маҳмад хоҷазода баъди огоҳӣ нишон дода шуданд барояш. дар ҷараён аст. ҳаракати охирини искандар маҳмад хоҷазода. дар ин ҷо искандар тақозо дорад ки имтиёзи бадан ҳаст барояш ва видеодоварон бошанд ин ҳолатро санҷида баромада истоданд. бадан барои искандар баҳогузорӣ карда мешавад. дигар боро ҳаракат мекунад. пешсафӣ бар суди маҳмад хоҷазода аст. акнун суфиев кӯшиш мекунад ки ин пешсафӣ рақибро бозпас гирад. барои искандар танбеҳ нишон дода мешавад. суфиев фишоровариро зиёд мекунад, чун пешсафӣ бар ҷониби маҳмад хоҷазода аст. имтиёзи навбатӣ барои искандар нишон дода мешавад. меҳрзод мехоҳад ва бубинед ки чӣ гуна як аксулҳамлаи зеборо искандар маҳмад хоҷазода истифода кард ва меҳрзод суфиевро душона замин овард. ҳамин тавр искандар маҳмад хоҷазода аввалин шуда ба марҳилаи ниҳоии вазни то 60 килограмм дар мусобиқоти имрӯза роҳ меёбад. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна як ҳаракати олиро искандар нишон дод ва тавонист ки аз сади роҳаш меҳрзод суфиевро дур кунад. пойзанӣ буд аз ҷониби искандар маҳмад хоҷазода аз пушти пои рақиб ва ҳамин тавр як партофти олиро ҳам соҳиб гардид. парафшонии парчами тоҷикистон дар иҳотаи дӯстдорону дилбохтагони гӯштингирӣ дар Истаравшан парфишонӣ мекунад ва ба майдон ҷуфти дуюми марҳилаи нимниҳоии вазни то 60 килограмм даъват карда мешаванд. рақобати марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 60 килограмм миёни муҳаммадҷон салимов бо ҷурахон амрохонзода. ҳунарнамои муҳаммадҷон салимовро дар ду
рақобати қаблияш шоҳид гаштем ду нафари арзандаро ҳам дар ин мусобиқа Салимов Асади роҳ дур кард, Сомон Аламов ва Идибеки Амиршоро шикаст дод ва ба ин марҳила омад. Акнун дар баробари Амрохонзода Ҷурахон чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунад? Пайгирӣ мекунем. Дар сурати ғолиб омадан ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад ва агар дар сурате ки Ҷурахон Амрохонзода пирӯз шавад, Муҳаммадҷон Салимов зинаи сеюми ифтихориро дар мусобиқоти имрӯза ба даст меорад. ҳаракатҳо бо маром идома дорад. Фишороварӣ аз ҷониби ҳар ду дида мешавад. Ҷурахон ҳам дар ҳаракат буд ва ҳамин тавр фаъолӣ ӯро ба инобат гирифтанду ба Салимов огоҳӣ нишон доданд. талошҳои Амрохонзода барои Салимов ҳам то ин лаҳзаҳо огоҳӣ нишон дода буданд. Гарчанд дар рӯи экран ба мо нишон дода нашудааст, вале Салимов огоҳӣ дорад. талошҳои ҳар ду то ҳол натиҷовар нагаштааст. Ҳар ду соҳиби имтиёз нашудаанд. Ҳарчанд кӯшишҳо зиёд аст, танҳо ба хотири камфаъол будан барои Салимов огоҳӣ нишон дода шудаасту имтиёзеро ба қайд нагирифтаанд. Барои Салимов танбеҳ нишон дода мешавад. Ва инҷо бубинед ки ҳалол баҳогузорӣ мекунанд. ҳаракати анҷомдодаи Салимовро дар ин бохури ғолибият насиб намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммадҷон Салимов ҳамин тавр ба марҳилаи ниҳоӣ меравад. Воқеан дар рақобатҳои вазни то 60 килограмм ӯ арзандаи ба финал рафтан буд, чун Сомон Аламов Идибеки Амиршо ва ин навбат Амрохонзода Ҷурахонро шикаст дод. арзандатарин чеҳра дар вазни то 60 килограмм маҳз ана ҳамин чеҳраро агар интихоб ҳам намоем хато нахоҳем кард.
рақобати марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 57 килограмм ёни бонувон оғоз гардид. вардишгари кишвари Русия Ирина Хубулова қаҳрамони ҷаҳон оид ба куштингирӣ бо намояндаи Тоҷикистон бо Рӯзигули Ҳасан рақобатро оғоз намуданд. рақобат оғоз шуд ва лаҳзаи талошҳоро ба миён гузоштанд. ва ишора мешавад ки ба ҳолати анҷом додани ҳаракатҳо шояд иштибоҳе анҷом ёфта бошад ва ишора мегардад ки рақобатро идома диҳанд. мавқеият барои Хубулова як пойзание дошт. идомаи қозмоӣ ва имтиёзи паҳлӯро ба даст меорад. Ирина Хубулова пештафиро дар ихтиёр мегирад. фишоровариро Рӯзигул ҳам зиёд карда истодааст. дигар бора ҳаракат мекунад Хубулова ва ин навбат муваффақ нагардид. дигар бора кӯшиши Ирена имтиёзи баданро моли худ кард. пешсафи комилан бар суди қаҳрамони ҷаҳони куштингирӣ дар соли 2024 аст. идома меёбад ҳаракатҳо ва дигар бора Хубулова тавонист ки имтиёзи паҳлӯро ба даст биёрад ва ду имтиёзи паҳлӯин ҳалол баҳогузорӣ мегардад. ҳамин тавр ғолибият насиби Ирина Хубулова мешавад. ҳамин тавр ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ меёбад ва Рӯзигули Ҳасан бошад ба гирифтани мақоми сеюм даст меёбад. намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон Ситора Элмуродова ва намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Аҳлия Муминова. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна ҳунарнамоиро Ирина Хубулова дар баробари Рӯзигули Ҳасан нишон дод. ба ҷуфти дуюми марҳилаи нимниҳоӣ миёни бонувони вазни то 57 килограмм рӯи гилем даъват мешавад. ҳамакнун барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ Ситора Элмуродова бо яктаки сафед аз ҷумҳурии Ӯзбекистон бо гулдухтари тоҷик Аҳлия Муминова рақобатро оғоз намуданд. ҳарду талош карда истоданд барои пайдо кардани мавқеият ва анҷом додани усулҳо. пойзаниҳо аз ҳарду ҷониб дида мешавад. ҳам Аҳлия ва ҳам Ситора кӯшиш карданд. кӯшиш аз ҷониби Ситора имтиёзи бадан баҳогузорӣ гардид ва Аҳлияро мебояд ки талошҳоро зиёдтар кунад, фишоровариро ба миён гузорад то ки
соҳиби имтиёз шаваду пешсаф гардад. дигар бора Ситора Элмуродова ҳаракат кард. имтиёзи дуюми баданро соҳиб шуд. ва ин ҷо аҳлиям дар ҳаракат аст. نماینده جمهوری تاجیکستان پیرشاد میرسادov و نماینده جمهوری تاجیکستان نوروزی کریمزاد. идома меёбад озмоӣ. пойзаниҳо аз ҳарду ҷониб дида мешавад. аҳлия имтиёзи паҳлӯро ба даст меорад. пешсафиро аҳлия ба даст мегирад. кори аҳлия хуб аст. ҳамин гуна бояд идома диҳад ҳаракатҳоро. вақт ҳоло зиёд аст. ҳамин гуна бояд фаъолӣ дар ҳунарнамоии аҳлия бошад. имтиёзи бадан ҳам барои аҳлия муминова нишон дода мешавад. лаҳзае интизор мешавем бозгашти аҳлия муминоваро ва бояд қайд намоем ки аҳлиям дар мусобиқаҳои бонуфузи фасли ҷаҳонӣ ҷудо борҳо тоҷикистонро намояндагӣ кардааст ва ин навбат баҳри ғолиб шудан дар мусобиқоти байналмилалӣ дар шаҳри Старавшан оид ба гӯштингирӣ талош дорад. аҳлия баргашт ва идома дода истодаанд нерӯсанҷиро. мухлисонам баҳри дастгирии аҳлия каф мекӯбанд. ситора дар талош аст ки имтиёзи баландтарро аниқтараш ба даст биёраду масъул ба финал биравад. вале мо талаби онро дорем ки ҳамин гуна аҳлия муминова пешсафиро идома бидиҳад ва ӯ ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбад. дақиқаи охири озмоӣ пешсафӣ ҳамоно бо бартариати як имтиёзи паҳлӯ ва як имтиёзи бадан бар ҷониби гулдухтари тоҷик аст. дигар бора ҳаракат мекунад аҳлия.
барои аҳлияш шояд огоҳӣ нишон дода шавад. Бале, барояш огоҳӣ нишон медиҳанд, бо ки нест. ситора ҳам ба иҷро кардани усулҳо дар ҳаракат аст. 12 сонияи дигар бояд аҳлия ин пештафиро идома бидиҳад. ҳаракати навбатӣ баъд аз амри довар буд. 2 сонияи дигар ва ин ғолибияти голдухтари тоҷик аст ва маҳбуба марҳилаи ниҳоӣ роҳ мебард. акнун аҳлия муминова дар марҳилаи ниҳоӣ бо ирина кубулова рақобат мекунад ва ситора элмуродова бошад ва гирифтани мақоми сеюм даст меёбад. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои тракторӣ ки чӣ гуна ҳунарнамоиро дар баробари якдигар нишон доданд. ин имтиёзи паҳлӯ аҳлияро дар ин марҳила ғолиб гардонид. рақобати аввали марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 71 килограмм оғоз мешавад. қаҳрамони тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар соли 2025 дилшод мисаков бо қаҳрамони осиё оид ба гӯштингирӣ наврӯз каримзод ҳам наврӯз ва ҳам дилшод талоши роҳ ёфтанд ба марҳилаи ниҳоиро доранд. барои наврӯз имтиёзи бадан нишон доданд. наврӯз дар даври аввал озод буд ва рақобатро аз марҳилаи ҳаштагниҳоӣ оғоз кард. тавонист ки пирӯзиро дар даври чаҳор якниҳоӣ ба даст биёрад ва ба ин марҳила роҳ ёбад. дилшод мисаков бошад дар даври аввал ҷонибек мамедовро аз ӯзбекистон шикаст дод. дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ муҳаммад раҷаб ҳусайнзодаро ҳам аз садди роҳ дур кард ва роҳашро ба ин марҳила ҳамвор намуд. акнун талошҳои ҳарду барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ аст. наврӯз дуюмин баданро ҳам соҳиб шуд. тавре ки қайд кардем, дилшод мисоқов тоза қаҳрамони тоҷикистон дар соли 2025 ба ҳисоб меравад. Representative Tajikistan Muhammad Iso Rajabov, representative Tajikistan Ali Bokir. ҳар ду дар соли 2020 дар ҷоми Саид Мумин Раҳимов бо ҳам қувваозмоӣ карда буданд ки он ҷо Наврӯз ғолибиятро ба даст оварда буд. ҳаракати навбатии Наврӯз имтиёзи бадан баҳогузорӣ мегардад. сеюмин имтиёзи бадан барои паҳлавони сабзпӯш аст.
барои наврӯз инҷо огоҳӣ нишон медиҳанд ва мисоқов бошад ҳамин гуна баҳри касби имтиёз талошҳоро зиёд карда истодааст, чун наврӯз пешрафиро дар ихтиёр дорад. мехоҳад او نیز صاحب امتیاز شود. ادامه آزمایی دیگر باره به هم نزدیک می شوند. دلشاد فشار آوری را زیاد میکند. یک پایزنی قوی از جانب نوروز کریمزاد هم مشاهده نمودیم. اکنون فشاروری بیشتر از جانب میساقوف دیده می شود. و ای هم در تلاش است برای انجام دادن اصول ها برای نوروز تنبیه نشان می دهند. برای دلشاد حالا وقت هست که حرکت انجام بدهد و صاحب امتیاز گردد. یک دقیقه دیگر نوروز را میباید که این پیشرفتی را ادامه بدهد. در صورتی که یک آگاهی دیگر برای نوروز نشان بدهند، غالبیت نصیب میساقوف می شود. ادامه آزمایی پایزنی بسیار قوی نوروز چهارمین امتیاز بدن را برای کریمزاد نشان می دهند. ادامه نیروسنجی فشاروری دلشاد میساقوف کمتر از 30 ثانیه دیگر تا انجام وقت باقی مانده است. کریمزاد از حرکت های رقیب خود را دفاع میکند و دلشاد باشد فشاروری را زیاد کرده ایستاده است. 4 امتیاز بدن برای نوروز کریمزاد نشان داده شده است و در برابر این تنبیه دارد. 1 ثانیه دیگر همینطور وقت به انجام میرسد و نوروز کریمزاد به مرحله نهایی می رود. دلشاد میساقوف باشد به گرفتن جای سیوم دست می یابد. نوروز به مرحله نهایی راه یافت و نوارهای تکراری توجه میکنیم که چگونه نرنمایی را در برابر دلشاد میساقوف نشان داد. رقابت دومی مرحله نیم نهایی میان محمد سورجبوف و علیجان باقیوف هر دو نماینده تاجیکستان هستند. در این وزن باید قید نماییم که هم از اینها افتخاری را پهلوانان کشور میزبان پهلوانان تاجیکستان به دست میارند.
талошҳои ҳам Муҳаммад Исо ва ҳам Алиҷон Боқиев барои ба марҳилаи ниҳоӣ рафтан пуршиддат ҷараён дорад. ғолиби ин ҷуфт дар марҳилаи ниҳоӣ рақиби Наврӯз Каримзод мешавад. بعد از این بخوری تیاری بینند ورزشکارانی وزن اشاره‌وری محمد عیسی رجب. بخوری‌های نیمه‌نهایی نماینده جمهوری تاجیکستان سیفالدین زاده سیفالدین با نماینده جمهوری ازبکستان امید اسد جان сари зону нишаста дар талоши анҷом додани усул буд. бисёр ҳам пойзании қавие аз ҷониби Муҳаммад Исо буд. аз пушти пояк ҳаракати олиеро созмон дод. Муҳаммад Исо имтиёзи баданро соҳиб шуд ва пешсафи маҳз бар суди ӯ аст. идомаи қувозмои ҳаракатҳои Алиҷон Боқиев. фишороварӣ аз ҳарду ҷониб аст. Алиҷон дар талош ҳаст ки имтиёзи аз даст рафтаи баданро ҷуброн кунаду пешсафиро дар ихтиёр бигирад. кӯшишҳо зиёд мешавад ва ҳамин гуна агар фаъолиро идома диҳад шояд барои Раҷабов дар идома ҳам огоҳӣ нишон бидиҳад. барои Алиҷон огоҳӣ нишон медиҳад довар ва як пойзани бисёр қавӣ. Алиҷон бадан баҳогузорӣ гардид. дигар бора талош карда истодааст. ва ин навбат Муҳаммад Исо тариқи ҳалуки даруна соҳиби имтиёзи бадан шуд. барои Муҳаммад Исо ҳам огоҳӣ нишон медиҳад довар, вале бо як имтиёзи бадан зиёдтар аз Алиҷон пешсафӣ бар суди
муҳаммадисо аст. муҳаммадисо аз пояш каме лад мебардорад ва алиҷон боқиев бошад, интизори бозгашти муҳаммадисо мешавад. идомаи нерӯсанҷӣ боз аз нав ба ҳам наздик мешаванд. муҳаммадисо кӯшиш карда истодааст ки барои алиҷон имкониятеро дар миён нагузорад. кӯшиш аз ҷониби раҷабов. хуб анҷом ёфт ва ҳаракати охирини анҷомдодаи муҳаммадисоро доварон санҷида истоданд ки дар ин ҳолат барояш имтиёз буд ё ин ки на. After Injo imtiyozi badan fikr mekунам ки ҳаст. Representative Tajikistan доварон холосаи ниҳоиро бароварданд ва ишора гардид ки имтиёз нест, рақобат идома меёбад. сари зону менишинад муҳаммадисо. кӯшиши навбатии муҳаммадисо барои алиҷон танбеҳ нишон медиҳад довар. камтар аз 30 сонияи дигар то анҷоми вақт боқӣ мондааст. ҳаракати анҷомдодаи алиҷон бенатиҷа аст. фурсат хело кӯтоҳ аст. ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад ва муҳаммадисо раҷабов аз ҳисоби ду имтиёзи бадан доштан ғолиби марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 71 килограмм мешавад ва роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор месозад. акнун муҳаммадисо бо наврӯз каремзод дар марҳилаи ниҳоӣ нерӯсанҷӣ мекунад ва алиҷон боқиев бошад ба гирифтани мақоми сеюм даст меёбад. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ин вохӯрӣ. ба рақобати марҳилаи нимниҳои вазни то 86 килограмм таваҷҷӯҳ мекунем. ҷое ки паҳлавони тоҷикистон сайфиддинзода бо рақибаш аз кишвари ӯзбекистон умид эсанов
با هم قوازمایی میکنند. سیفالدین زوده رقابت ها را از مرحله 4-1 نهایی آغاز کرد. در برابر حق نظر نظرف قرار گرفت. حق نظر را در مرحله 4-1 نهایی شکست داد. با این مرحله آمد و امید احسانف باشد در دور اول آزاد بود و در رقابت مرحله 4-1 نهایی محمد اقبال تاشف را شکست داد. اکنون در برابر یکدیگر چگونه هنرنمایی انجام میدهند ما پیگیر میشویم. تلاش‌های هر دو در لحظه‌های اول خوب است. سیفالدین زوده هر دو از کمربند یکدیگر خوب داشتند. برای پهلوانی ازبک به خاطر از آستین رقیب درست داشتنش آگاهی نشان میدهد داور. نوبت دیگر کوشش کرده ایستادند. حرکت های سیفالدین زوده تا این لحظه ها خوب است. حرکت هایش عالی به نظر میرسد. همین گونه باید ادامه دهد تلاش ها را، فعالی را. سریزانی بنشیند سیفالدین زوده. ادامه قوازمایی. دیگر بار حرکت میکنند. پهلوان ما فعال است. کم فعالی امید احسانف را به نوبت گرفتند. برایش تنبیه نشان میدهد داوری این قوازمایی سمندری محمدی. دیگر باره سیفالدین پای انجام دادن اصول ها در حرکت است. همین گونه باید فعالی را نشان بدهد زیرا که یک قدم دیگر است برای سیفالدین زوده برای غالب گردیدن. اگر یک آگاهی دیگر برای احسانف نشان بدهند کار خاتمه می‌یابد. تلاش‌ها عالی به نظر می‌رسد. کوشش‌های نوبتی
هر دو را توجه میکنیم. اسانف هم فشاروری را زیاد میکند چون پیشرفتی بر جانب سیفالدین زاده است. فشاروری پهلوان مهمان هم زیاد میگردد. سیفالدین زاده خوب حرکت کرده ایستاده است. پای انجام دادن اصول ها حرکت هایش نسبت به رقیب خوبتر به نظر می‌رسد. دیگر بار حرکت میکند. امتیاز بدن برای سیفالدین زاده. وقت حالا هست باید این پیشرفتی را تا با آخر نگاه دارد سیفالدین زاده. کوشش های نوبتی موقعیت یک دقیقه دیگر وقت است. هیچ امکانیت را برای اسانف در میان نمیگذارد سیفالدین زاده. پهلوان ازبک ببینید که چگونه مخذب فشاروری میکند برای سیفالدین زاده. برای سیفالدین زاده هم آگاهی میدهند و نزدیک است برای پیروزی را به دست آوردن. پهلوان تاجیک خوب است. همین گونه نوبت دیگر کوشش کند. پیروزی را به دست می آورد. سیزده ثانیه دیگر تلاش‌های اسانف نتیجه نمی‌دهد. 2 ثانیه دیگر همینطور وقت به انجام می‌رسد و سیفالدین زاده در برابر امید اسانف غالبیت را به دست می‌آورد و اولین شده به مرحله نهایی وزن تا 86 کیلوگرم راه می‌یابد. از آغاز سبقت و هنرنمایی سیفالدین زاده عالی بود. حق نظر را شکست داد و این نوبت امید اسانف ازبکستانی را توجه میکنیم نوارهای تکراری را که چگونه ارزنده هنرنمایی کرد و این هنر شایسته او بود که به مرحله نهایی رفت. رقابت دومی مرحله نیم نهایی وزن تا 86 کیلوگرم
میانی همروز رجبوف با رحمتالله بک فرهادوف هر دو نماینده تاجیکستان و در این وزن هم پهلوانان ما بهره به دست آوردن مدال طلا امکانیت دارند و باید قید نماییم که غالب این وزن هم از تاجیکستان خواهد بود. ادامه قوا آزمایی رحمتالله بک در حرکت است. امروز هم کوشش کرده ایستاده است. دیگر باره رحمتالله بک حرکت میکند. امتیازی پهلو برای فرهادوف نشان داده می شود. After this contest period, the semi-final plus 86 kilos representative Uzbekistan Bekmurod Oltiboyev with representative Uzbekistan Muhsin Hisomedinov. بعد از این مخوری پیروی ورزشکارانی وزنشان به اضافه 86 از نو به هم نزدیک می شوند. کوشش های دو نماینده جمهوری ازبکستان بکموراد اولتیبویف زیاد می شود چون امتیازی پهلو را از دست داد. از کمربندی فرهادوف بسیار هم قوی داشته است. ادامه آزمایی موقعیت خوب است برای همروز. پرتافتی بسیار عمالی از جانب همروز رجبوف. امتیاز کاملا فکر میکنم که حلال است و این حالت انجام یافته را بار دیگر توجه میکنیم که چی نتیجه داد. داوران خلاصه گیری میکنند. همینطور همروز رجبوف غالب می شود و به مرحله نهایی می رود و در برابر سیفالدین زاده در مرحله نهایی قرار می گیرد. رحمتالله بک فرهادوف باشد و گرفتن مقام سیوم دست می یابد. ببینید که چگونه یک پرتافتی عالی از جانب همروز رجبوف سازمان داده شد. حرکتش عالی بود. توانست که رقیب را دوشانه زمین بیارد و به مرحله نهایی برود. Daviden davet karda mi shavad bokhuri nimani hoyi vazni to Yazdavar bulugine رقابت‌های نیم نهایی میان سنگین وزن‌ها آغاز می‌یابد. دو نماینده کشور ازبکستان اشتراکچی بازی‌های المپیک توکیو 2020 بکموراد اولتیبویف با 5 کرات قهرمان جهان اومید به کشتن کورش محسن حسامدینов اندر میدان رقابت می‌شوند. اولتیبویف با یک تکی سفید است و محسن باشد با یک تکی سبز. Dovani bologinem dovar darajai baynalmilali Abdullah Saifxo'jayev namoyandaи Jumhuriyat Tojikiston. رقابت رو میانی سنگین وزن‌ها داوری درجه بین المللی عبدالله سیدخوجایف حکمی میکند. با یک تکی سفید نماینده جمهوری ازبکستان بکموراد اولتیبویف.
روی تکی سبز نماینده دیگر جمهوری ازبکستان محسن حسامیدینov. هر دو دستفشاری میکنند. رقابتی آخرین این جفت را ما سال قبل اوید به گشتینگیری در ناحیه دنغره دیده بودیم که در مرحله نهایی مسابقات آلتیبایف در برابر محسن غالبیت به دست آورده بود. تلاش‌های هم محسن و هم آلتیبایف برای راه یافتند به مرحله نهایی. هر دو هنر یکدیگر را خوب میدانند. از تجربه و مهارت داشته یکدیگر خوب آگاهی دارند. نفر غالب در این مرحله برای شاه جایزه تحفه ارزشمند آخرین نیمه نهایی وزنی به اضافه 86 کیلوگرم نماینده جمهوری تاجیکستان شریف جان نظریف و نماینده جمهوری автомашинаи сабукрағ мубориза мебаранд. барои олтибоев огоҳӣ нишон дода мешавад ба хотири камфаъол буданаш. идомаи нерӯсанҷӣ. олтибоев фишоровариро зиёд мекунад. ҳаракатҳо барои анҷом додани усул бештар ба ҳалуки беруна таваҷҷӯҳ карда истодааст. ҳаракатҳояш маҳз ба ҳамин хотир дида мешавад. ҷойзаниҳои муҳсин ҳисомиддиновро ҳам инҷо мушоҳида мекунем. сари зону менишинад ва як партофта аз ҷониби муҳсин ҳисомиддинов имтиёзи баданро ба даст меорад. акнун муҳсин мехоҳад ин навбат аз бохти қаблие ки дар баробари олтибоев дар соли 2024 оид ба гуштингирӣ дар ноҳияи данғара дошт, аз ин бохт ҷуброн кунад. барои муҳсин ҳам ба хотири нодуруст доштан аз остини рақиб огоҳӣ нишон дода шуд. ҳарду огоҳӣ доранд. олтибоев пайи анҷом додани усулҳо ҳаракатҳоро зиёд мекунад. ҳарду дар талош ҳастанд. олтибоев навбате барои иҷро кардани усул ҳам ҳаракат кард ва муҳсин бошад барояш имконият намедиҳад. ва ин навбат имтиёзи баданро олтибоев ба даст меорад. ҳарду имтиёзи бадан доранд. дар баробари ин ҳарду огоҳӣ доранд ва дар сурати ба анҷом расидани вақт аз ҳисоби имтиёзи охири баданро ба даст овардаи олтибоев ғолибият насиби ӯ мешавад. ба ҳамин хотир муҳсин акнун фишоровариро зиёд мекунад.
дар ин ҳолат пешсафӣ куллан бар нафъи Олтибоев аст. ҳарчанд имтиёзҳо баробар аст, вале аз ҳисоби фаъолии охире ки Олтибоев дошт, ӯ пешсаф аст. дақиқаи охири қуввоозмоӣ. пойзаниҳои муҳсин. Олтибоев ҳам ҳаракат карда истодааст. фурсат хело кам аст. муҳсин талош мекунад, вале талошаш бенатиҷа аст. сонияҳои поёнии вақт. 10 сонияи дигар. ҳаракатҳои Исомиддинов. Олтибоев барояш имкон намедиҳад ва ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасаду ғолибият насиби Бекмурод Олтибоев мешавад. ин навбат ҳам Бекмурод Олтибоев ғолибиятро ба даст овард ва роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кард ва Муҳсин Исомиддинов бошад зинаи сеюми ифтихориро ба даст меорад. таваҷҷӯҳ мекунем ки сараввал бартарият бар суди Муҳсин Исомиддинов буд ва дар идома Олтибоев аз худ маҳорати олиро нишон дод ва тавонист ки ғолиб шавад. ҷуфти дуюми марҳилаи нимниҳоӣ миёни сангинвазнҳо. паҳлавони шинохтаи Тоҷикистон Шарифҷон Назриев бо яктаки сафед аст ва рақиби ӯ бошад паҳлавони кишвари Узбекистон Шералӣ Ҷураев бо яктаки сабз. рақобатро довари дараҷаи байналмилалӣ Дилшодзода Алибек ҳакамӣ мекунад. рақобат оғоз шуд. талошҳои ҳам Шариф ва ҳам Шералӣ Ҷураев барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ аст. ғолиби ин ҷуфт бо Бекмурод Олтибоев барои шоҳҷоиза автомошинаи сабукрави арзишаш олӣ тӯҳфа аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мубориза мебарад. талошҳои Шариф Назриев. рақобат идома меёбад. Шералӣ Ҷураев ҳам дар талош аст. Шариф Назриев ҳам баҳри ба даст овардани имтиёз дар ҳаракат аст. барои Назриев огоҳӣ нишон дода мешавад ва ин огоҳӣ бояд Шарифро водор намояд ки фишоровариро зиёд намояду соҳиби имтиёз гардад.
кӯшиши Шариф Назриев буд. кӯшишҳои навбатӣ аз ҷониби ҳам Шариф, ҳам Ҷураев аст. ҳарду ҳаракат доранд. пойзанӣ аз ҷониби паҳлавони узбек. идомаи хузмои ҳаракатҳои дигари Шерали Ҷураевро мо лаҳзае мушоҳида намудем. фишороварӣ зиёд мешавад ва Шарифро мебояд ки паи анҷом додани усулҳо ҳаракат кунад, фаъолиро дар ихтиёр бигирад. танбеҳ барои Шариф Назриев. ҳарду аз гиребони якдигар қавӣ доштанд. имтиёзи бадан барои Шариф Назриев. доварони кунҷӣ бошад, паҳлӯ баҳогузорӣ мекунанд. бале, паҳлӯ барои Шариф Назриев. пештафиро дар ихтиёр мегирад. вақт зиёд аст ва бояд ҳамин гуна идома бидиҳад. ҳунарнамоии шоистаро Шерали Ҷураев акнун фишоровариро зиёд мекунад ва Шариф бояд то ба охир як муборизаи арзанда нишон бидиҳад. як дақиқаи дигар бояд Назриев пештафиашро идома диҳад. кӯшишҳо аз ҷониби Шерали Ҷураев зиёд мешавад, чун бартарият бар суди паҳлавони мо аст. ҳаракат аз ҷониби Шариф буд. идомаи нерӯсанҷӣ. вақт кам боқӣ мондааст ва ҳамин гуна бояд пешсафиро идома бидиҳад. ҳаракатҳои охирин аз ҷониби Шерали Ҷураев. ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад ва Шариф Назриев бо бартарияти як имтиёзи паҳлӯ ғолибиятро ба даст меораду ба марҳилаи ниҳоӣ меравад. Шерали Ҷураев ба гирифтани зинаи сеюми ифтихорӣ даст меёбад ва Шариф Назриев бо ҳамватани ӯ Бекмурод Олтибоев баҳри ба даст овардани
нишони тилло ва инчунин шоҳҷоизаи мусобиқот мубориза мебарад. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ, ҳолате ки имтиёзи паҳлӯ барои шариф назриев инҷо ба миён омад ва ӯ роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кард. ҳамакнун тамошобинони гиромӣ, рақобатҳои марҳилаи ниҳоӣ оғоз мешавад. бо унвони вазни то 57 килограмм баҳри ба даст овардани нишони тиллои ин мусобиқот миёни ҳам мубориза мебаранд. намояндаи федератсияи русия, қаҳрамони ҷаҳон оид ба куштингирӣ Ирина Буболова бо Аҳлия Муминова, гулдухтари тоҷикистонӣ. рақобат оғоз мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ки Аҳлия дар баробари қаҳрамони ҷаҳони куштингирӣ чӣ гуна мубориза мебарад. талошҳои ҳарду баҳри ба даст овардани медали тилло пуршиддат ҷараён дорад. Аҳлия ҳаракат мекунад. идомаи қувозмоӣ. кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб аст. Ирина ҳам пай иҷро кардани усул ҳаракат мекунад. Аҳлия ҳам талоши ба даст овардани имтиёзро дорад. идомаи қувозмоӣ. ҳарду наздик мешаванд. кӯшишҳо аз ҷониби Муминова буд. талошҳои навбатӣ. ин гулдухтаронро пайгир мешавем. Аҳлия талоши иҷро кардани усулро кард. навбати дигар ҳаракат мекунанд. фишороварӣ зиёд мегардад. то ин лаҳзаҳо ҳунарнамои Аҳлия хуб аст ва ҳамин гуна идома бидиҳад рақобатро. ва инҷо ҳаракат аз ҷониби Бубулова буд. имтиёзи баданро ба даст овард. сабқат идома меёбад. Аҳлия бояд акнун баҳри касби имтиёз кӯшиш кунад, чун пешрафӣ бар суди гулдухтари Русия аст. барои Аҳлия Муминова огоҳӣ нишон доданд ва фишороварӣ зиёд мешавад аз ҷониби Аҳлия Муминова. ҳамин гуна бояд бошад фишороварӣ ва талошҳои Аҳлия, чун пешрафӣ куллан бар суди
Ирина Хуболова аст. Аҳлияро лозим меояд ки баҳри касби имтиёз ҳамин гуна фишоровариро зиёд кунад. Барои Ирина ҳам ҳамин гуна бояд рақобатро аҳлия идома диҳад ки барои рақиб огоҳӣ нишон дода шавад. як дақиқаи дигар аҳлия дар ихтиёр дорад барои ба даст овардани имтиёз. барои аҳлия танбеҳ нишон медиҳад довар. имтиёзи бадан барои аҳлия дар лаҳзаҳои поёнии вақт. як имтиёзи дигари бадан агар аҳлия тавонад ки ба даст биёрад, пас дар баробари қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ ғолиб мегардад. навбати дигар кӯшиш мекунанд. аҳлия фишоровариро мехоҳад зиёд кунад ва Хуболова бошад. имконият медиҳад ва аҳлия Муминова дуюмин имтиёзи баданро моли худ мекунаду пешсаф мешавад. дар баробари қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ пешсафии гулдухтари тоҷикро таваҷҷӯҳ мекунем. 20 сонияи дигар ҳамин гуна бояд идома медиҳад пешсафиро аҳлия Муминова. Хуболова дар талош аст, чун аҳлия пешсафиро дар ихтиёр гирифт. Хуболова наздик аст ки нишони тиллоро дар ин мусобиқот аз даст бидиҳад ва бисёр ҳам наздик мешавад аҳлия барои ба даст овардани мақоми аввали ифтихорӣ. мухлисон ҳам бесаброна интизори ғолибияти аҳлия ҳастанд. сонияҳои ба шумор вақт ба анҷом мерасад ва аҳлия Муминова дар баробари қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ ғолиб мешаваду ба гирифтани мақоми аввал даст меёбад. намояндаи кишвари Русия аҳлия Муминова бошад, мақоми дуюмро касб мекунад. ҳунари шоистаи аҳлия Муминоваро дар баробари қаҳрамони ҷаҳон дар наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна новобаста аз он ки танбеҳ дошт, имтиёзи баданро аз даст дода буд, бо талошҳои зиёд, бо заҳматҳои пай ҳам тавонист ки ду имтиёзи баданро ба даст биёрад ва ғолиби вазни то 57 килограмми мусобиқоти байналмилалӣ дар шаҳри Иста равшан гардад. бохури ниҳоии вазни то 60 килограмм ба гирем даъват карда мешавад ду тан намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммадҷон Салимов ва намояндаи дигари ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Хоҷазода Искандар. довари болои гилем довари дараҷаи байналмилалӣ намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон. рақобати ниҳоӣ дар вазни то 60 килограмм миёни ду намояндаи Тоҷикистон Маҳмад Хоҷазода Искандар бо Муҳаммадҷон Салимов оғоз мешавад. нерӯсанҷиро довари дараҷаи байналмилалӣ Дилшодзода Алибек ҳакамӣ мекунад. доварони кунҷӣ дар ин нерӯсанҷӣ
самандари маҳмадӣ ва раҳмонали шарипов ҳастанд. ниҳоии вазни то 60 килограмм бо яктаки сафед намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммадҷон Салимов. муҳаммадҷон салимов бо яктаки сафед аст ва маҳмадхоҷазода искандар бо яктаки сабз. То расидан ба марҳилаи ниҳоӣ роҳи душвореро ҳарду тай карданд. маҳмадхоҷазода искандар ҳунарнамоии шоистаро дар баробари дигар рақибон ва инчунин муҳаммадҷон салимов ҳам нафарони муддаиро аз ин мусобиқот аз садди роҳ дур кард. акнун дар марҳилаи ниҳоӣ чӣ гуна ҳунарнамоиро дар баробари якдигар нишон медиҳанд, мо пайгирӣ мекунем. тоза қаҳрамони Тоҷикистон оид ба куштани кураш аст маҳмадхоҷазода искандар. инчунин оид ба куштингирӣ дар соли 2025 дар вазни то 60 килограмм ба гирифтани нишони нуқра даст ёфта буд. муҳаммадҷон салимов бошад ҷавоне аст ки бо як маҳорати шоистааш дар ин мусобиқот ки ҳунарнамои аввалини ӯ дар чунин мусобиқотҳои сатҳашон баландтар миёни калонсолон аст. ҳунарнамои хуб анҷом дод. қаҳрамони Тоҷикистон Сомон Аламовро дар даври аввал ноком кард. дар марҳилаи дуюми нерӯсанҷиҳо бошад идибеки амиршоро аз садди роҳ дур кард ва ба марҳилаи нимниҳоӣ омад. дар марҳилаи нимниҳоӣ бошад ҷурахон абдураҳмонзодаро мувоҷиҳи шикаст намуду роҳашро ба марҳилаи финалӣ ҳамвор кард. акнун талошҳои ҳарду баҳри касби нишони тилло бо маром идома дорад. ҳарду кӯшиш карда истоданд. то ин лаҳзаҳо як огоҳӣ барои муҳаммадҷон салимов нишон дода шудааст ва кӯшишҳо ҳамоно идома дорад. маҳмадхоҷазода пайи ҳамсари зону нишаста пайи анҷом додани усулҳо ҳаракат карда истодааст. фаъолӣ бештар бар суди ӯ аст ва ҳамин гуна аст ки фаъолӣ ӯро байнобат гирифтанду ба рақиб огоҳӣ нишон доданд. муҳаммадҷон ҳам ҳаракат кард. инавбат пайи касби имтиёзи аввал дар ин озмоӣ. дигар бора ба ҳам наздик мешаванд. салимов аз гиребони рақиб хуб доштааст. искандар бошад мехоҳад ки аз ин ҳолати мушкил берун барояд. пай иҷро кардани усул ҳаракат дорад. идома меёбад. рақобат дар вазни то 60 килограмм имтиёзи бадан барои муҳаммадҷон салимов нишон медиҳад дилшодзода алибек. навбати дигар кӯшиш мекунанд. фишороварӣ зиёд мешавад, зеро ки ба даст овардани нишони тилло кори саҳлу соддае нест. ҳаракатҳои навбатӣ маҳмадхоҷазода искандарро таваҷҷӯҳ мекунем ки натиҷа намедиҳад. вақт зиёд аст ва искандар ҳам имконият дорад барои касби имтиёз. камфаъолии искандарро ҳам ба инобат мегирад овар. барои ӯ ҳам огоҳӣ нишон дода мешавад.
اسکندر موقعیت خوب رو اشغال میکند. حرکتش به نتیجه. محمد خوجازاده تلاشی انجام دادن اصول درونی رو استفاده میخواهد بکند و صاحب امتیاز شود، ولی سلیموف برایش هیچ امکانیتی را در میان نمیگذارد. چهره جدید است محمد جان سلیموف. طوری که قید کردیم سال 2024 در چمپیونات تاجیکستان میانی جوانان با گرفتن نشان طلا دست یافته بود که این نتیجه از همه شایسته محمد جان سلیموف به حساب می رود. محمد خوجازاده هم در سال 2025 درخشش عالی داشت، چون گفتیم در دو مسابقات چمپیونات تاجیکستان از نمود گشتن کورش و مسابقات گشتنگیری تا مرحله نهایی راه یافته بود. در یکی غالب شد و در دیگر به گرفتن مدال نقره دست یافت. تلاش‌های نوبتی اسکندر کوشش کرده ایستاده است و محمد جان باشد خود را دفاع میکند. کمتر از 30 ثانیه دیگر تو انجام باقی مانده است. پیشرفتی همانو بر سودی سلیموف باقی میماند. دومین امتیاز بدن برای محمد جان سلیموف از جانب داور بهاگذاری می شود. و ببیند که در لحظه های پایانی وقت اسکندر محمد خوجازاده با امتیاز پهلو پیشرفتی را به دست میگیرد. تصدیق میکنند داوران کنجی که امتیاز پهلو بود. ببینید که 10 ثانیه دیگر محمد جان سلیموف نتوانست که پیشرفتیش را ادامه دهد. همینطور وقت به انجام می رسد و اسکندر محمد خوجازاده در این مسابقات در وزن تا 60 کیلوگرم با گرفتن نشان طلا دست می‌یابد. برای محمد جان سلیموف هم احسن میگوییم که در برابر این رقیبان قویش هنرنمایی شایسته نشان داد. در مرحله نهایی هم درخشش عالی داشت و با گرفتن نشان نقره دست یافت. توجه میکنیم به نوارهای تکراری که در لحظه های پایانی وقت توانست که امتیاز پهلو را به دست بیارد و غالب گردد. دو نماینده دیگری تاجیکستان در وزن تا 71 کیلوگرم به مرحله نهایی راه یافتند که بهر کسب نشان طلا مبارزه میبرند. قهرمانی آسیا در سال 2023 نوروز کریمزاد با یک تک سفید است و رقیب او محمد عیسی رجبوف با یک تک سبز. رقابت آغاز یافت. هر دو راهی مشکل را طی کردند تا این مرحله. کوشش‌های اولین از هر دو جانب
наврӯз дар мусобиқоти байналмилалие ки аввалин бор дар шаҳри панҷакент санаи 17 моҳи март доир гашт то марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфт ва ба гирифтани медали нуқра даст ёфта буд ва акнун мехоҳад ин навбат тиллоӣ шавад. кӯшишҳои ҳам наврӯз ва ҳам муҳаммадисо то ин лаҳзаҳо бенатиҷа аст ва фаъолии муҳаммадисоро ба инобат мегиранду барои наврӯз огоҳӣ нишон медиҳанд. рақобати ин ҷуфт бисёр ҳам бо талошҳо пушти сар шуда истодааст. кӯшишҳои муҳаммадисо раҷабов идома медиҳанд кӯшишҳоро ҳам наврӯз ва ҳам муҳаммадисо. кӯшишҳои навбатӣ ҳаракат аз ҷониби наврӯз ҳало ки дарунаро истифода кард ва муҳаммадисо бошад худро канор гирифта тавонист аз усули иҷро намудаи наврӯз. ва инҷо ҳаракат аз ҷониби муҳаммадисо оғоз ёфт ва аксулҳамла аз ҷониби наврӯз буд. довари инқоозмои самандари маҳмадӣ ҳам ишора кард ки имтиёз нест барои ҳарду ва рақобатро аз нав идома дода истодаанд. навбати дигар талош мекунанд. рақобат ҳамоно бидуни ба даст овардани имтиёз ҷараён дорад. то ин лаҳза танҳо барои наврӯз як огоҳӣ нишон дода шудаасту дигар натиҷаеро ба қайд нагирифтаанд. кӯшишҳои навбатӣ
ҳар ду ҳунарнамои хуб нишон дода истоданд. ҳам Наврӯз ва ҳам Муҳаммадисо бо як боварӣ гӯштин мегиранд. дақиқаи охир аст. имтиёзи бадан барои Наврӯз Каримзод нишон дода мешавад. санҷида мебароянд ин ҳолатро ки дар ин ҷо барои Наврӯз имтиёз буд ё ин ки не. таваҷҷӯҳ мекунем ҳолати ба миён омадаро. می‌بینند بخوری نهایی وزنی تا 86 کیلوگرم. نماینده جمهوری تاجیکستان سیفالدین زاده سیفالدین با نماینده دیگر جمهوری تاجیکستان همروز رجبов. хулосаи ниҳоӣ то ҳол аз ҷониби доварон ва ин ҷо самандари маҳмадӣ ишора мекунад ки имтиёзи бадан дар ҳаракати Наврӯз набудааст. боз пас гирифта шуд. имтиёзи бадане ки барои Наврӯз ишора шуд. идомаи нерӯсанҷӣ ва ин ҷо имтиёзи ҳалол барои Наврӯз Каримзод нишон медиҳанд. 9 сонияи дигар то анҷоми вақт боқӣ монда буд. ин навбат ҳам дар сонияҳои поёнӣ тақдири қуввоозмоӣ ҳаллу фасл мешавад. ҳалол тасдиқ мешавад ва Наврӯз Каримзод дар ин мусобиқот метавонад ки ба гирифтани нишони тилло даст ёбад. чун гуфтем дар мусобиқоти байналмилалӣ шаҳри Панҷакет нишони нуқра гирифта буд ва мақсади асосияш ин буд ки дар ин мусобиқот нуқраро ба тилло иваз намояд. ҳамин тавр мақоми аввали ифтихорӣ насиби Наврӯз Каримзод мешавад ва Муҳаммадисо бошад мақоми дуюмро касб мекунад. таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна ҳаракатро Наврӯз созмон дод ва ҳаракати анҷом додааш ҳалол баҳогузорӣ шуд. рақобати марҳилаи ниҳоии вазни то 86 килограмм ду намояндаи Тоҷикистон, ду варзишгар аз дастаи вилояти Суғд, Ҳамроз Раҷабов бо Сайфиддин Зода, ду нафаре ки якҷо тамрин мекунанд, ҳунару маҳорати якдигарро хуб медонанд, ба марҳилаи ниҳоӣ баромаданд. рақобат шурӯъ шуд ва партофти Ҳамроз Раҷабов дар лаҳзаҳои аввали қуввоозмоӣ ва ҳамин тавр ғолибият насиби Ҳамроз Раҷабов мешавад. ҳар ду аз ғалабаи ба даст оварда истиқбол мекунанд. ҳар ду тавонистанд ки имрӯз ҳунари шоиста нишон бидиҳанду дар марҳилаи ниҳоӣ қарор бигиранд ва дар марҳилаи ниҳоӣ бо ин партофти ҷолиб Ҳамроз Раҷабов ғолиб шуду ба гирифтани нишони тилло даст ёфт. шоҳҷоизаи мусобиқа ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мусобиқоти имрӯза муайян гардидааст. 10 дақиқа қуввоозмоӣ менамоянд.
рақобати охирин дар вазни ба изофаи 86 килограмм миёни намояндаи тоҷикистон Шариф Ҷоназриев бо рақибаш иштирокчии бозиҳои олимпии Токио 2020 Бекмурод Олтибоев намояндаи кишвари Узбекистон барои шоҳҷоизаи ин мусобиқот туҳфаи арзишманде ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ғолиби вазни ба изофаи 86 килограмм таъсис ёфтааст мубориза мебаранд. нерӯсанҷӣ барои шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав оғоз шуд. нерӯсанҷиро Раҳмоналӣ Шарипов довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ ҳакамӣ мекунад. мавқеияти хуб аст барои Шариф Назариев. кӯшиш аз ҷониби Олтибоев буд. дигар бора ба ҳам наздик мешаванд. بعد از این بخوری مراسم جایزه سپاری وزنی تا 57 کیلوگرم میانی دنیا موقعیتی خوب است برای شریف نظریه. امتیازی بدن رو شریف به دست می‌آورد. وقت زیاد است، باید شریف با احتیاط مبارزه را ادامه بدهد، چون رقیب هم بهر به دست آوردن امتیاز تلاش‌ها را زیاد میکند. ادامه می‌یابد آزمایی. حرکت از جانب آلتیبایف. مخلصان هم با یک هیجان زیاد این رقابت را پیگیری دارند. همه در یک جویگی شریف را دستگیری میکنند و در احاطه مخلصان هم شریف کوشش کرده ایستاده است که شاه جایزه این مسابقات را در تاجیکستان نگاه دارد و آلتیبایف دیگر بار سر زانو می نشیند پای اجرا کردن اصول. ادامه آزمایی. حرکت از جانب شریف نظریه. حرکتی بیرون را میخواست استفاده کند. وقت زیاد است و انجام دیگر باره. کوشش شریف نظریه، فردوس نسیمov و دیگر پهلوانان تاجیکستان شریف را دستگیری میکنند و برایش توصیه ها میدهند که چگونه باید هنرنمایی کند.
идомаи хӯозмоӣ. барои Назриев огоҳӣ нишон дода мешавад ба хотири ҳаракатҳои нодуруст ё ин ки анамон аз ҳамлаи рақиб худро паноҳ гирифтанд. навбати дигар кӯшиши аз ҷониби Олтибоев. аз нав ҳаракатҳоро ба миён мегузоранд. талошҳои навбатӣ Шариф бо Олтибоев. як дақиқаю 12 сонияи дигар то анҷоми вақт боқӣ мондааст ва Шариф бояд фаъолиро идома бидиҳад. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби Олтибоев барои паҳлавони узбек имтиёзи бадан нишон медиҳад довар. санҷида мебароянд доварон ки дар ин ҳолати анҷомшуда имтиёз буд барои Олтибоев ё ин ки не. интизор мешавем то ҳол қарори ниҳоӣ аз ҷониби доварон бароварда нашудааст. дигар бура ин ҳолатро таваҷҷӯҳ мекунем. имтиёзи бадан бозпас гирифта мешавад ва рақобат идома меёбад. навбати дигар Шариф Назриев кӯшиш кард. дуюмин имтиёзи бадан барои Шариф Назриев нишон дода шуд. пештафӣ бар суди Шариф Назриев аст. дақиқаи охири қувозмоӣ идома медиҳад ва бубинед ки сад афсӯс камтар аз як дақиқаи дигар натавонист ин пештафиро Шарифҷон Назриев нигоҳ дорад. ҳамин тавр ғолибият насиби
бекмурод олтибоев иштирокчии бозиҳои олимпии Токио 2020 мешаваду шоҳҷоизаи ин мусобиқотро моли худ мекунад. Шариф Назриев барандаи нишони нуқра мешавад. сад афсӯс ки имконияти хуб дошт Шарифҷон Назриев. таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна ба ин ҳолат Шариф Назриев барои рақиб имконият дод. ду имтиёзи бадан сараввал Шариф Назриев ба даст овард ва бо имтиёзи комили ҳалол Олтибоев ғолибиятро моли худ намуд. همینطور دو زینه افتخاری سیوم با ستاره المرادووا از ازبکستان و گل حسن از تاجیکستان نصیب کرد. مقام دوم را Elena Popova از روسیه پرداخت. قهرمان این مسابقات اهلیه مومنووا تاجیکستان. همچنین به غالبان دیپلم و مکافات‌های پولی قدردانی می‌گردند. برنده زینه اول صاحب 10,000 تومانی، مقام دوم صاحب 5,000 و دو زینه سوم افتخاری صاحب 2,500 تومانی می‌گردند. اکنون به شرافت غلبه گلدختر تاجیک سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می‌دهد. سپاس و تشکر. لحظه عکس خاطره‌ای.
تشکر باری دیگر سلامت باشید. و حالا دوستان ارجمند، ما از سردار ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت سوخت بختیار اسمت جانزاده و کاتب جنرال فدراسیون بین المللی گوشنگیری عبدالله سعید خواجه خواهش میکنیم که نزد سفره ظفر آیند و جایزه داران و غالبان وزن تا 60 کیلو را اینجا استقبال میگیریم. گزینه سیوم افتخاری را جورخان امراخان زاده مهرزاد صوفیوف از تاجیکستان به دست آوردند. محمد سلیموف پهلوانی 17 ساله جوانترین اشتراکی این مسابقات از شهر کولا برنده مدال نقره شد و در این وزن محمد خواجه‌زاده اسکندر غالب اعتراف کردید. همچنین به برندگان مدال های برنجی به مبلغ 2500 سومونی انعام کمیته تدارکات سرفراز می‌گردد و صاحب مدال نقره 5000 سومونی و به برنده مقام اول 10000 سومونی. کمتر کبوتر بیاد میگم. حالا سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می‌دهد. تشکر، سلامت باشید. موفقیت بعدی یارتان. و حالا پهلوانان وزنشون تا 71 کیلو را نزد سفره ظفر میکنیم. جایزه اون با دلشاد میساقم و علی باقیوف نزدیک رسید. از میرزا عالم خواهش میکنیم که با این نفران موفق معرفی گردیده این آنها را یک جا با معاون رئیس
تقدیم نمایند. مقام دوم افتخاری با محمد ایسا رجبوف نصیب کردیم. قهرمان آسیا آییده کشتیگیری ورزشگر نامآشنای کشور نوروز کریمزاد برنده مدال طلا شد. اکنون با ورزشگران جای سوم با مبلغ 2500 تومان تحفه ها تقدیم می‌گردند و دینه دوم افتخاری 5000 و به غالب این وزن 10,000 تومانی تحفه نوروزی و نوروز تقدیم می‌شود. حالا سرود ملی جمهوری تاجیکستان با شرافت غلبه نوروز کریمزاد صدا می‌دهد. جای دوم رو در این وزن سیفالدین زاده سیفالدین و قهرمان این مسابقه در این وزن 86 کیلوگرم همروز رجبوف دانسته شد. با شرافت غلبه همروز رجبوف حالا سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می‌دهد.
تشکر. و غالبان وزن جمع 86 کیلو را استقبال میگیریم. شیرعلی جورایوف، محسن اسامیدینوف، هر دو از جمهوری ازبکستان. شریف جان نظریوف به مقام دویم مدال نقره دست یافت. غالب این وزن پهلوان ازبکستانی آلتیبایوف پایموراد اعتراف شد. اکنون باز هم تحفه های دیگری ایدانه نوروز بین المللی با دو زینه سیوم به مقام دویم افتخاری هم قدردانی کرده می شود و مکافات عالی جایزه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان автомашین الکترومبیل ارزشش 170,000 سومانی و بکمراد آلتیبایوف نصیب می‌گردد. سرود ملی جمهوری ازبکستان صدا می‌دهد.